арзи салому вақт ба хайр руғибони паҳлавонӣ махсусан гӯштини зебои миллӣ гӯштингирӣ гузориши мост аз ҷараёни баргузории рақобатҳо дар доираи чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ байни ҷавонон варзишгарони сину солашон то 20 сола дар ин сабқатгоҳ ширкат доранд ки 10 вазн роҳандозӣ гаштааст. айни ҳол вазни то 71 кило рақобатҳояш давом меёбанд ва ин нерӯсанҷӣ миёни паҳлавонон яке аз дастаи шаҳру ноҳияи тобеи марказ ва дигаре аз дастаи хатлонияк. ҳоло Мустафо Хоркашев муқобили Фирӯз Хоҷаев рақобаташон ягон усул ва партофте надошт, танҳо дар ҳолати мавқеъгирӣ кашмакашиҳо мекарданд ва барои партофт кардан имкониятҳоро ҳоло пайдо накарданд ин паҳлавонон. хуб 10 вазн гуфтем паҳлавононро ба ҳам меорад ин чемпионат ки аз ин шумора 2 вазнаш миёни бонувон аст. теъдоди иштирокчиён аз 180 нафар ҳам зиёдтар аст ва албатта ки барои мукаммал гардидани ҳайати мунтахаби тоҷикистон миёни ҷавонон ин чемпионат роҳандозӣ гардидааст ва чеҳраҳои муваффақ дар ин сабқатгоҳ метавонанд меҳани моро дар мусобиқоти байналмилалӣ муаррифӣ намоянд. корбарии Фирӯз Хоҷаев аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва амалкарди аввалин ҳам гӯем хато намешавад. хуб ҳамоно пеш қадам мезанад ин паҳлавон ва Мустафо Хоркашев ҳоло аз боло мавқеият дошт, мавқеиятро кандак шуд ва дигар бора ҳоло боз ҳам барои пайдо намудани он мавқеъ, яъне аз пушти гиребон гирифтан талош кард. хуб таваккаломез инҷо Фирӯз Хоҷаев дар алайҳи ана ҳамон ҳолатҳои мавқеъгирии рақиб корро пеш бурд ва худ ҳамла кард ки ин корнамоӣ барояш шоиста буд ва имтиёзи бадан ҳоло дар ҷайбаш аст. давоми кор акнун баъд аз як қадам гузоштани Фирӯз Хоҷаев ба пеш рақиб акнун ҳамоно кӯшиш дорад то ин ки имтиёз баробар бигардад. аммо ҳоло дар ҳолати мавқеъгирӣ аз оғоз то ин ҷо барои Мустафо Хоркашев он қадар хуб даст намеёбад ва хуб Фирӯз Хоҷаев ҳам дар фосилагирӣ ва ҳам дар мавқеият кораш хубтару шоистатар менамояд. камтар аз 1 дақиқа то интиҳои вақт инҷо боқӣ мемонад ва Мустафо Хоркашев ҳоло инҷо муҷозот ҳам гардид. огоҳӣ аз ҷониби довар аз амалкарди қаблӣ ки Фирӯз Хоҷаев аз он имтиёзи бадан ба даст оварда буд. ин навбат низ аз ҳалуки дохила по пеш бурд, печиш хурд ба пои рақиб ва бо фишори хуб рақибро ба замин ба бадан афтонид. сеюмин бадан аст акнун. хеле хуб тобикори рақибро ёфт Фирӯз Хоҷаев ва дар 2 амалкарди пай дар пай аз як тарзи гирифтан муваффақ гардид. хуш 8 сонияи дигар боқӣ мондааст ва ман фикр мекунам ки аллакай ғолиб дар ин нерӯсанҷӣ муайян ҳам ҳаст.
ба ифтихораш ҳамдастагони фирӯз аз нишастҷойҳо кафкубӣ карданд ва хушҳоланд. нишастҷойҳо низ тамошобинони зиёд дорад дар ин толор ва ин толори варзишии донишгоҳи миллӣ имрӯз иди гӯштингирӣ дорад. чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ миёни ҷавонон ҳоло ҳамин гуна шукӯҳи воло дорад. наворҳои такрориро мо мебинем ва ба оҳистагӣ тамошо мекунем рақобатҳои дигарро. хуш, акнун дӯстони азиз, дар вазни то 71 кило рақобатҳо давом меёбанд. ҳоло рӯи гилем мебинем ду тан аз паҳлавонон аз дастаи пойтахт. яке душанбе 1 ва дигаре душанбе 2ро намоянда аст. Дилшод Мисоқов ҳоло бо яктаки сафед андари майдон аст. рақибаш бошад Муҳаммаҷон Эмомов, хилъати сабз дорад. барои паҳлавонон ин рақобатҳои дуюм аст. албатта дар даврҳои гузашта онҳо хуб ҳунарнамоӣ карданд. Дилшод Мисоқов Исмоил Қурбоновро мувоҷеҳ ба бохт гардонид. Эмомов бошад Самандар Солиевро шикаст дода ба ин давр гузашт. ҳоло акнун роҳ барои расидан ба марҳилаи якчорфинал аст дӯстон. даст ва панҷа аз боло кашид Дилшод. якам бо таваққуф гӯштингирӣ мекунанд. аниқтараш таваққуф дар ҳамлаҳои онҳо ишора мешавад, дар худи набард не. вале дар ҷараёни ин сухан Дилшод Мисоқов тавонист ки як партофтро рӯи кор биёрад. мавқеияти дигар барои Дилшод Мисоқов инҷо ҳам устувор аст, аммо фосилагирӣ мекунад Муҳаммаҷон Эмомов ва ба оҳистагӣ канда кард худро аз ҳамон панҷакаши рақиб. фишори Дилшод Мисоқов давом меёбад. бори дигар мустаҳкамтар ин дафъа акнун пушти гиребон гирифт ва залуки дохила по пеш бурд. барои камфаъолӣ албатта ин огоҳиам ба маврид буд ба Муҳаммаҷон Эмомов, чун Дилшод акнун дар ҷамъ дуюмин ҳаракати партофтовари худро ба кор бурд. дар умум бештар чолоктару намоёнтар аст дар ин зурозмоӣ. дигар боро аз ҳамон тарзи қаппиш, яъне ҳам сари остин ва ҳам пушти гиребонро чангол гирифт. боз ҳам аз иҷроиши амалӣ қаблӣ ки қариб буд Дилшод Мисоқов рақибро ба замин мениҳод.
мебинед чӣ гуна хуб кор кард Дилшод Мисоқов инҷо алайҳи партофти рақиб фурсат ёфт ва дар ҷавоби он ҳамла корнамоӣ кард ки албатта он ҳолат ҳам хуб буд. бори дигар нишон мегиранд паҳлавонон, махсусан Дилшод Мисоқов. оҳиста-оҳиста назди рақиб омад Дилшод Мисоқов ва шояд ҳамларо оғоз мекунад. даст пеш бурд. гарчанде ки рақиб пурра худро аз ҳолати мавқеъгирии Дилшод муҳофизат мекард, вале ӯ ин дафъа якам устувортар ва рӯи рост ҳаракатро пеш бурд. ба ҳамин вақти асосии ин рақобат ҳам интиҳо ёфт ва албатта боз барои ғолибият ҳарду дақиқаҳои иловагӣ доранд, яъне 2 дақиқаи дигар барои тақдири ин набард пешбинӣ шудааст. акнун Муҳаммаҷон Эмомов якам ҳаракатҳояш бештар мегарданд. дар ҳоле ки ҳоло як танбеҳ дорад, на, як огоҳӣ дорад ва дар сурати ҳамун камфаъолиҳое ки қаблтар дошт метавонад довар барои ӯ боз як муҷозоти дигар ки ном онро танбеҳ аст бибахшад, вале барои ҳамин ҳолат нашудан Эмомов ҳоло корбарӣ дорад. хуб, ба ҳар сурат корбариҳои мекардааш он қадар зиёд набуд ва бо муҷозоти дигар акнун дар ин рақобат ғолиб муайян гардид ки ғолиби нерӯсанҷӣ Дилшод Мисоқов аст, варзишгар аз дастаи Душанбе 2. Муҳаммаҷон Эмомов кораш дар ин сабқатгоҳ то ҳамин нуқта буд ки акнун мусобиқаро тарк мегӯяд. ҷуфти дигаран дар ин майдони рақобат мешаванд. Илҳом Култаев бо яктаки сафед аз дастаи хатлонияк муқобили Ҷамолиддин Ислом Хоҷа. варзишгар намояндаи дастаи Душанбе 2 ки хилияташ сабз аст. Илҳом Култаев дар рақобати аввал Хуршед Ҷамолов аз дастаи Душанбе 2-ро мувоҷеҳ ба бохт гардонида буд. Ҷамолиддин бошад Мансур Нарзуллозодаро шикаст дода буд ва ҳоло акнун барои роҳ ёфтан ба марҳилаи якчорфиналӣ мубориза мебаранд таҳамтанон.
урбари мустақим аз ҷониби Ҷамолиддин ва камфаъолӣ Илҳом барояш муҷозот овард. акнун баъд аз ин огоҳӣ ӯ бояд ки фаъолиро бештар намояд. пойзанӣ аз дохил, амалкарди Илҳом Култаев он қадар хавфнок набуд аз оғози кор ва ҳоло ҳардуам боз ҳам рақобатро аз маркази майдон идома дода истоданд. сари зону нишастанҳо аз ҳарду ҷониб дида мешаванд. пай дар пай танҳо ҳамин усулро пеш мебаранд паҳлавонон, лек дар ин амал кард корашон барор намегирад. ин ҳам боис бар он аст ки ҳамун тарзи мавқеият шароит фароҳам меорад ки чӣ гуна партофтро иҷро кунанд. чун ҳарду остинҳо банд буд, дигар аз ҳама ҳолати саҳлтару ҷаззобтар ҳамон аст. ва бубинед ки билохира Ҷамолиддин Исломхоҷа дар ин набард бо ҳамон тарзи усуле ки бештар ба он боварӣ дошт муваффақ шуд ва бо ин зафар акнун роҳкушоӣ кард ба даври якчорфинал ки албатта муқобили Дилшод Мисоқов ӯро хоҳем дид. вале ба ҳар сурат ҳоло барои шаффофият доварон низ аз такрори он амал дидан мекунанд. хуб, мебинем ки инҷо қарори довар дигар нашуд ва бо ҳамон гуфтае ки ӯро дар якчорфинал мебинем, мо низ суханро дар ин рақобат интиҳо медиҳем. акнун нерӯсанҷӣ миёни паҳлавонони дигар мутаваҷҷеҳ мешавем. ҷуфти навбатӣ ҳоло назди майдон ҳастанд. Абдуллои Ориф омада аз дастаи хатлонду муқобили Умар Азизов ҳоло майдондорӣ мекунад. мавқеиятро дарҳол аз ҳамон пушти гиребон шурӯъ кард Умар, вале Абдуллои Ориф устуворона ва мустаҳкам омад дар он амалкарди рақиб ки кор ҷилое надод. ҳоло акнун дар ин навбат мебинем ки ҳамон ҳисоби хол кушода мешавад. Абдуллои Ориф дар як партофт имконияти хубро дарёфту партофт ва имтиёзи паҳлӯро ба даст ёфт. хуб, акнун як қадам пеш мегузорад ин паҳлавон. ва ҳоло акнун Умар Азизов сирф пеш меравад. пай дар пай амалкардҳоро иҷро мекунад. албатта ин хуб аст. ҳоло Абдуллои Ориф огоҳӣ гирифт. вау, дигар бора Абдуллои Ориф имконият даст гирифт ва
аз ҳалуки беруна партофт намуду зафар ёфт. дувари марказии шоҳида халандарова дасти ӯро бардошт ва акнун ӯ ба даври якчорфинал меравад. дӯстон, мо аз он ҷазобият баҳраманд шудем дар он рақобат ва акнун чашм меандозем ба рақобати дигару зурозмоии ду паҳлавони вазни то 71 кило дар ин марҳила. Файзиддин Зугуров муқобили Фирӯзҷон Ҳабибуллозода. ҳоло ба ҳам омаданд ва дар марҳилаи нихтараш қаблӣ ҳарду ҳам хуб омаданд. нерӯсанҷиҳои аввалро хеле олӣ барпо намуданд ва ҳоло мебинем ки Файзиддин Зугуров инҷо нуқтаи нерӯсанҷиро устувор гузошт. акнун доварони дигар ба майдон омаданд ва рақобат миёни Абдулло Рустамзода ва Шервалиё Исоқов барпо мешавад. курбарии аввал аз ҷониби Абдулло. ба ҳамоӣ ва ин дафъа акнун имтиёз ҳаст. Шеравлиё Исоқов имтиёзи баданро ба даст овард. хуб, Абдулло Рустамзода ҳоло барои ивази хилъати худ меравад ва мо тазаккур медиҳем ки ин чемпионати Тоҷикистон миёни ҷавонон аст оид ба гӯштингирӣ. Абдулло Рустамзода акнун баргашт ба майдон ва ин рақобат давом меёбад. Абдулло акнун ҳаракатҳояшро бештар мекунад, чун ҳоло ӯ ақибнишин аст.
акнун камарбандро дарёфт, бояд ки партов мекард. Вау, лаҳзаи ҳассос буд, вале аз даст рафт. Шеравлиё ҳам бисёр чолок аст дар ин рақобат ва хуб назорат мебарад корбари рақибро, чун медонад ки ҳоло рақиб ақибнишин аст, танҳо ӯ пеш ҳаракат мекунад ва аз ин лиҳоз ҳушёрӣ ва таваҷҷӯҳ аз ҷониби Исоқов бисёртар аст. ҳаракати Шеравлиё, Абдулло акнун барои партофт кардан боз ҳам имкониятҳо меҷуст, аниқтараш мавқеиятҳо ҷустуҷӯ мекард. бозам акнун мавқеият мегирад Абдулло Рустамзода, вале ин дафъа ҳалуки берунӣ на, Шеравлиё аз ақиб наздик шуд ва фишор овард то ин ки рақиб натавонад ки партофти ҳалуки берунаро бо муваффақият анҷом бидиҳад. корбари Абдулло Рустамзода ин дафъа на чандон хуб омад. Шеравлиё низ як партофт дошт, аммо он иҷроиши амал он қадар устувор набуд. бубинед тоби кори рақибро ёфтааст варзишгари хилъати сафеддошта. рақиб ворид мешавад аз каннор, усули ҳалуки лавро пеш мебарад, вале Шеравлиё дарҳол часпиш мехӯрад ба рақиб ва бо фишори вазн ӯро ба бадан ба замин меафтонад. ин амал на яку ду бор иҷро шуд дар ин нерӯсанҷӣ. танбеҳ барои Шеравлиё Исоқов. ҳоло 30 сонияи дигар то интиҳои вақт мондааст, вале Абдулло Рустамзода ҳеҷ анамон ҳадафаш ба нишон намерасад. ду ва рафт. На, чунун мавқеияти хуб буд ки шояд замин омадани Шеравлиёро эҳтимол дошт бубинем, вале хеле мустаҳкам аст дар дифо ва худро хуб муҳофизат мекунад варзишгари хилъати сафеддошта. дар дифо хеле кораш хуб аст ва ин хуб, акнун билохира дар сонияҳои охир Абдулло Рустамзода
таваккаломез корбарӣ мекунад. бори дигар наздик мешавад ба рақиб ва барои партофт кардан шояд ин дафъа имконият барояш равшан нагардад. исоқов як имтиёзро гирифт ва то ҳамин вақти анҷом расида онро дифоъ кард, аниқтар ҳифз кард ва акнун роҳ мегирад ба даври якчорфинал. ҷуфти дигарро мо дар майдони рақобат мебинем. Абдулвоҷиб Мирзоев муқобили Нуриддин Расулов. ҳардуам варзишгарон аз дастаҳои пойтахт, яке дастаи душанбе 1, дигаре душанбе 2-ро намоянда аст. фосилагирии Абдулвоҷиб ва кӯрбарии Нуриддин. дар лаҳазоти аввал танҳо ҳамин амалкардро мо дидем. ва ҳоло акнун мавқеият хуш. акнун партофти Абдулвоҷиб. ҳоло ҳаракатҳо аз ҳарду ҷониб ба назар мерасанд. Нуриддин акнун ба тарзи ба воситаи худ хоҳиши иҷроиши амалро дошт, аммо хатти ҳамла самти дигар гирифт. аз зери даст бисёр ҳам мавқеи хуб метавонист бошад, вале Абдулвоҷиб қавӣ буд. партофт акнун аз ҳарду ҷониб ҳаракат дорад, вале ҳеҷ кадомаш натавонист рақиб аниқтараш рақибро бале замин бизанад. ҳоло огоҳӣ барои варзишгарон дида мешавад. ҳарду ҳам доранд огоҳӣ. танбеҳ акнун барои Абдулвоҷиб боз як муҷозоти дигар, чун хилофи қонунҳо корбарӣ кард, якам худро ба рақиб кашол дод ва албатта ҳоло бояд ки ба қоидаситезию ҳамун муҷозоти дигар худро наздик насозад, чаро ки метавонад аз идомаи нерӯсанҷиҳо бенасиб бимонад. ҳоло боз ҳам як ҳаракат
дар ин рақобат ба назар мерасид ки он ҳам аз имтиёз дур буд. ҳалоки лав ва ё ҳалоки беруна дар иҷрои Шамали Нуриддин аз дохил акнун по пеш мебарад. намешавад, чун фосила дур буд. охир агар каме рақибро фишор меовард ва назди худ мекашиду он корбариро пеш мебурд, баъдан партофт мешуд. хуб боло акнун боз ҳам ҳолати ба дастории мавқеият. ғайрат мекунад Нуриддин, аммо якам вазнинтар аст ҳаракатҳояш. суръат каме норасоӣ дорад. чӣ гуна нобаҳангом, чӣ гуна ғайри интизор буд барои Нуриддин ин амалкарди рақиб ва Абдулвоҷиб Мирзоев ҳоло бо қадамҳои устувор роҳ мениҳад сӯи даври дигар. хеле хуб омад аз ҳалоки дохила худро хуб нишон дод ва ба ҳамин акнун ӯ ба даври дигар меравад. тамошобинони азиз, рақобат дар вазни 71 кило дар ин давр ҳам ба оҳистагӣ интиҳо меёбад. ҳоло ду ҷуфти дигарро ба майдон ояшонро мебинем ва баъдан ба вазни дигар мегузарем. ҳоло рақобат миёни Шаҳроми Анвар ва Рауф Саидзода хеле бо як қувваи таҳаррукдиҳанда оғоз гардид ва оғоз албатта шурӯъ албатта дар ин набард хуб намуд. Рауф акнун гирифт, вале Анвар инҷо корбарӣ намуд. дар аксуламал хуб омад ва ҳоло акнун мебинем ки ҳамоно Рауф пеш буд дар ҳамла, вале
шаҳруми анвар низ хеле хуб дар аксуламал кор мекунад. худ ҳамла менамояд, вале нашуд. огоҳӣ барои Рауф Саидзода бино ба камфаъолӣ устувор омад. акнун Анвар боз як бадани дигарро дар ҷайб зад. 2 имтиёз барои Шаҳроми Анвар то ин дам ба даст омадааст. дигар бора як бадани дигар пай дар пай шуд акнун имтиёзҳо, чун Саидзода Рауф якам барои яна ҳамун имтиёзҳои рақиб дар ташвиш ҳам уфтод ва худро ба қавле идораам карда натавонист. аз ин лиҳоз пай дар пай ки якранга ва кушоду возеҳ пеш рафт, Шаҳроми Анвар аз ин заъфи рақиб оқилона истифода кард. камтар аз 1 дақиқа то интиҳои вақт аст ки ин ҳам зуд мегузарад, вале барои Саидзода Рауф он қадар ин дақиқаҳо, аниқтараш ин сонияҳои охир хуб ҷараён надоранд. имтиёзҳои пай дар пай дар ҳамин бештар аз 1 дақиқа мондани вақт аз ҷониби Шаҳром буд ки ин таъсир расонид албатта ба Рауф ки якам серташвиш бошад, вале боз як амалкарди дигар дар иҷроиши ҳунари Шаҳроми Анвар боз ҳам ба муваффақият оварда расонид. акнун сонияҳо ҳам интиҳо меёбанд ва Шаҳром низ дигар коре намекунад. тамом, ин рақобат ҳам ғолиби нихтараш дар ин рақобат ҳам ғолиб пайдо шуд ва муайян гардид дар даври якчорфинал кӣ мебарояд. Шаҳроми Анвар рақобати дуюми хешро бо муваффақият паси сар намуд ва ҳоло ҳам аги як рақобати дигар дар ин давр дар вазни то 71 боқӣ мемонаду халос. аз лаҳзаҳои такрорӣ дидан мекунем. хуш, Дауд Раҳмонов ва Фирӯз Хоҷаев ин даврро маҳкам мекунанд. рақобати интиҳоии ин давр аст ва акнун мутаваҷҷеҳ мешавем ба ин нерӯсанҷӣ ки чӣ гуна ҳолу ҳаво хоҳад дошт. кашмакашиҳо зиёданд аз ҷониби Довуд. майда майда Фирӯз Хоҷаев наздик омад ва барои ба даст овардани камарбанд
ва усули камариро пеш бурдан барои худ роҳ кушода мекард, вале баъдан ҳаракат тамоман самти дигар буд. хуб, оғози нерӯсанҷӣ ва оғози кор албатта ҳамин гуна аст ва барои яна ҳамун ёфтани тоби кор ва барои дарёфт кардани имконияту мавқеияти кушод бояд заҳмат кашид. усули норавшан ва ҳарду аз ҷо бармехезанд. камарбандро мустаҳкам доштааст Фирӯз, аммо Довуд пешдастӣ кард. усули камариро бештар ихтиёру интихоб мекунад Фирӯз Хоҷаев, вале корро то ба нуқтаи лозимӣ, нуқтаи даркорӣ намерасонад. пойзаниҳои фиреб дошта аз ҷониби Довуд Раҳмонов бори дигар иҷро мешавад, вале баъд аз он пойзанӣ дигар амале рӯи кор намеояд. наздик шуд ва мавқеиятро аз даст дод. акнун дудаста аз як самт гирифт Довуд, вале ин қапиш он қадар хуб нахоҳад буд. ду муҷозот дорад ин паҳлавоне ки алон рӯи экранҳои мост ва ҳоло тамоми қувваву тавонашро барои мағлуб нашудан пеш мебарад ва масраф мекунад. боз ҳам мавқеияти он қадар устувор нест аз ҷониби Довуд, вале ба ҳар хотир таваккаломез кори худро кард ва дар аксуламал Фирӯз Хоҷаев тавонист ки беҳтар бошад. акнун Довуд Раҳмонов дигар ҳарчи бодобод таваккал ҳам кард, вале кор хуб анҷом наёфт барояш. акнун Хоҷаев ба даври якчорфинал рафт ва рақобатҳо дар даври дуюми нерӯсанҷиҳои вазни то 71 кило ҳам ҷамъбаст мегарданд. мо акнун якбора ба даври якчорфинал мегузарем дар ҳамин вазн. Дилшоқ
мисоқов муқобили ҷамолиддин. исломхоҷа ҷамолиддин барои роҳ ёфтан ба нимфинал ба майдон омаданд. чор рақобати дигар дар ҳамин вазн моро дар пеш аст ва оҳистагӣ мебинем ки ин рақобатҳо ҳам нихтараш ин вазн ҳам нерӯсанҷиҳояш то ба марҳилаҳои ниҳоӣ наздик мешаванд. ҳоло муқаддамотӣ аст, аммо як чорфинал аст. чор дар умум 6 рақобати дигар аст то марҳилаи ниҳоӣ. хуб, вале бояд барои он 6 рақобат нерӯсанҷиҳое ки алон ҷараён доранд баргузор шаванд. дилшод мисоқов имрӯз ҳунарнамоияш воқеан шоиста буд. даври аввал ҳам хуб омад, дар даври гузашта ҳам чуноне шоҳид гаштем. рақобати гарчанде бисёр арзанда нишон дод рақибаш, вале ӯ тавонист ки он нерӯсанҷиро хуб гузашта кунад. аз ин лиҳоз ҳоло мебинем ки боз дар ин нерӯсанҷиам бартарӣ хеле хуб нишон медиҳад ва яке аз муддаиён аст барои роҳ ёфтан ба финал. вале ба ҳар сурат ин паҳлавонӣ аст, ин варзиш аст. ҳоло вақт ҳам бофир аст барои исломхоҷа ҷамолиддин. ва ҳар имконият, анихтараш ҳар ҳаракат дар таркиби худ имконият дорад ки ё истифодааш мекунӣ, ё ин ки аз канораш меравӣ. хеле усули аҷиб аз ҷониби дилшод мисоқов, дар ҳоле ки ҳаллуки берун мехост, аммо якам хати ҳамла тағйир ёфт ва ба ҳар хотир ҷолиб буд. як бадан ва як паҳлу дилшод мисоқовро ҳоло пешбарӣ мекунад дар ин набард. ва албатта хеле гӯштингирии хубро ба миён гузоштааст ин паҳлавон. худ ҳамла мекунад. гузашта аз оне ки ду имтиёзи арзишманд дорад, аммо ҳаракат барои муваффақият ва барои қаҳрамонӣ то ба охир аст. ду имтиёз маънои онро надорад ки бояд варзишгар иктифо кунад ва қонеъ бошад аз он имтиёзҳои дар ҷайб доштааш. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ва ба ҳамин ин нерӯсанҷӣ ҳам
интиҳо ёфт. хуш, Дилшод Бисоқов арзанда ба даври ним финал меравад. чуноне поён гуфтем ки яке аз муддаиён барои роҳ ёфтан ба финал аст, хатоам накардем. ҳоло аз ҷониби коргардони мо Зиёиддин Сафаров наворҳои такрорӣ ва ҳолатҳои ҷаззоби ин набард нишон дода шуд ва мо бо ҳамин рӯҳияву илҳоми неку болида аз ин сабқатгоҳи муҳташам идома медиҳем гузориши худро ва ёдрас мешавем ки ин чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштангирӣ байни ҷавонон аст ки ин ҷавонон барои мукаммал гардидани мунтахаби ҷавонони кишвар оид ба гӯштангирӣ саъй мекунанд ва хуштолеону волейбол ба ҳайат шомил гардида роҳро дар мусобиқоти байналмилалӣ идома медиҳанд ва муаррифгари давлату миллат дар арсаи байналмилалӣ хоҳанд гашт. Файзиддин Зугуров ҳоло баъд аз як баҳамоӣ тавонист имтиёзи баданро ба даст биёрад. боз як имтиёзи дигар барои Файзиддин. Абдуллои Ориф дар рақобатҳои гузашта хеле ҷолиб ҳунарнамоӣ мекард ва махсусан дар рақобати гузашта аз аксуламалҳо бисёр хуб омад, аммо муқобили Файзиддин ҳоло аксуламалҳоро хуб иҷро намекунад. акнун худи Абдулло баъд аз он гуфтаҳое ки дар аксуламалҳо хуб наомад, ҳамла мекунад ва ин мухлисе ки як назар ба мо нишон дода шуд. ҳар сабқатгоҳро аз наздик тамошо мекунад ва буданаш дар нишастҷойҳо албатта як зебдиҳандаам ҳаст. хуш, Абдуллои Ориф ҳоло истодагарӣ мекунад дар фишорҳои рақиб ва дигар бора Файзиддин барои аз ҳалоки дохила корбарӣ кардан по пеш бурд. Абдуллои Ориф бошад ҳоло баъд аз чанде аз саъю кӯшишҳо тавонист як имтиёзи баданро ҷуброн созад, яъне ки баробар созад, вале боз як имтиёзи дигар ҳоло ақиб аст. агар як имтиёзи бадани дигар ба даст биёрад, пас ӯ метавонад ки шаҳди пирӯзиам бичашад дар ин рақобат. ва ғайри чашмдошт ҳам нест ин ҳолат, чун ва акнун биёед таваҷҷӯҳ мекунем қаблтар аз оне ки он ҷумларо то ба охир бубарем. ой ва Абдуллои Ориф сарфи назар аз оне ки рақиб ду имтиёз пеш рафт, миёнро мустаҳкам нигоҳ дошт ва қавӣ ҳунарнамоиро давом дод. зафари ӯ аз ғолибияти ӯ мегӯяд. ҳоло биёед аз навори такрорӣ бори дигар ҳолатҳои бисёр ҳам хубу дидании ин набардро бубинед. ҳамин партофт буд нуқтагузор ва аз ҳамон усули баҳамоӣ хеле хубу шоиста омад Абдуллои Ориф. идома медиҳем даври якчорфинал ва рақобатҳои дигар. ҳоло доварони вазн мешаванд, гӯштингирон назди майдонанд ва ба оҳистагӣ нерӯсанҷӣ Шеравлиё Исоқов муқобили Абдулвоҷиб Мирзоев барпо мешавад.
خوش همدیگرانی عزیز، اکنون ادامه گزارش ماست و ادامه رقابت وزنی تا 71 کیلوست. بیاید متوجه میشویم دو تن از پهلوانانی که نام بردیم، یکی شراولی ایساقوف، دیگر عبدالواجب میرزویف، هر دو نماینده های دسته شهر دوشنبه هستند. سر کتف میتوانست بردارد عبدالواجب، ولی خود اینجا بود و رقیب آنجا. خط حمله عموما دیگر بود. از این لحاظ هیچ عجوبیت و جذابیت در اون پرتاب نبود و امتیاز هم نشد. خوب، اوی چگونه خوب فریب دادن شراولیو. با قول حرکت پیش برد، خواست از حلوک داخل نشان بدهد که کاربری میکند، اما رقیب رو در حیرت گذاشت. از پشت پای پا در آورد و زمین کرد رقیب رو که حالا یک امتیاز بدن رو در جیب میزند. حرکت برای به دست آوردن کمربند، اما به هر صورت او از خلعت مستحکم داشت و کار رو انتها داد. عبدالواجب برخورد با زمین برای شراولی اونقدر خوب نبود. حالا ناراحت است از دردی کتفش، لیک این حالت جدی نخواهد بود و البته شراولی حالا قوی گشتین میگیرد. خوب، جبران شد امتیاز. در دور گذشته شراولیو امتیاز به دست آورد و بعداً اون امتیاز رو حرکت کرده حفظ کرد تا به وقت انتهایی، ولی در این نبرد اکنون نمی شود. اکنون باید که باز هم امتیازهای دیگر رو به دست آورد که برای تلاش اون خالها یا اینکه امتیازها حالا حرکت ها هم میکند و من جمله این حلوک داخله نیز برای شراولیو نزدیکی می آورد تا اینکه امتیاز به دست بیارد. خوب، عبدالواجب بالا اکنون پا پیش میبرد از فاصله دور، ولی فاصله است دوستان. یکم نزدیک آمده حرکت کند خوبتر خواهد بود. نزدیک شد شراولیو. برای موفقیت باید که پهلوانی خلعت سفید داشته کوشش کند. چون که عبدالواجب امتیازی آخرین رو به دست آورده است. کارش خوبتر آمد میکند. وای، پهلو نشان میدهد دوور و در حال از کمک ویدیو دووران پرسش میکند، ولی بیشتر این عملکرد با بدن نما داشت. دوورانی کنجی نیز با اون اقرار آوردند که این امتیازی بدن است. بیایید خوبتر میبینیم از این زاویه نزدیکی با ما
ҳоло нишон дода мешавад ки кадомаш шаффоф хоҳад буд. бале, паҳлӯ бекор гардид ва имтиёзи бадан ба исми Шеравлиё Исоқов навишта мегардад. акнун Шеравлиё қадами устувор гузошт ба сӯи муваффақият, аммо 40 сонияи дигар лозим меояд ки ин имтиёзро ҳифз кунад ва ин имтиёз барояш боқӣ бимонад. огоҳӣ барои ӯ акнун 20 сония монд ва боз ҳам аз аксуламал Шеравлиё имтиёзро касб кард. метавон гуфт ки бурди паҳлавони хилъати сафеддошта хоҳад буд ин рақобат, аммо ҳар як сония дар паҳлавонӣ арзиш дорад. аз ин лиҳоз ҳоло мо наметавонем бигӯем ки як нафар сирф ғолиб мешавад. шонс барои ҳама дар ҳар замон ҳаст. хуб, ҳамин гуна аст. яке дар интизории рақобати навбатии хеш, дигаре дар интизории нерӯсанҷиҳои ниҳоӣ, савумин дар тамошои гилеми дигар. яъне ки ҳама таваҷҷӯҳе доранд ба самте. омад акнун Шеравлиё аз назди табибон. ана акнун ҳамун сонияҳое ки мегуфтем арзишмандиаш бори дигар исбот шуд. вале нафаре комашаҳд гирифт ки ӯ аллакай дар саргаҳи ғолибият буд, вале устуворона бо як нуқтаи бисёр ҳам арзишманд нуқтагузор шуд. ин партофт Шеравлиё воқеан хуб нуқта гузошт. ана ҳамин ҳолат буд ки аз сари китф бисёр хуб фуруд овард рақибро ва бармаҳал суръатнок сари зону нишаст. шояд худ аз ин ҳолат интизор набуд. рақиб ку албатта интизор набуд. рақиб шояд фикр мекард ки ҳоло 18 сония рақиб мегурезад, ба ҳар тараф бозикунон ҳаракат мекунад, аммо на. чун мегуфтем ҳар як сония арзиш дорад, воқеан арзиш дорад. хуб, ҷуфти охир дар ин давр, яъне дар якчорфинал, Шаҳроми Анвар ва Хоҷаев Фирӯзро мебинем. корбари Шаҳром кӯшиш ҳам хуб буд, кашиш ҳам устувор буд, вале Фирӯз Хоҷаев тавонист дар он амал кард хуб мавқеъро устуворона касб намояду қавӣ бошад. хуш, ҳаракати навбатӣ аз ҷониби Шаҳроми Анвар. ҳоло Фирӯз ишора дорад ки ба ӯ кӯмаки табибон лозим аст. ва албатта
чуноне мегуфтем ҷавононе ки имрӯз рақобатҳо меороянд хеле ҳунари хуб ҳам дида мешавад дар иқтидори корашон ва онҳоянд ки баъдан дар мусобиқоти байналмилалӣ кишвари моро муаррифгар мешаванд. мо боварӣ дорем аз ҳунари паҳлавонони асили меҳан, аз ин ҷавонони хуштоле ва интизор ҳастем аз онҳо ки муваффақиятҳои навбанав ва медалҳои арзишмандро ба хазинаи дастовардҳои кишвари мо ворид бисозанд. хуб, идомаи нерӯсанҷӣ ҳоло дар ҳолати мавқеъгирӣ фирӯз ҳаракат ба пеш дорад. андак фишороварӣ мекунад шаҳром низ. акнун мебинем ки наздик мешавад ба рақиб то ин ки мавқеъияти хубе касб карда бошад. мавқеъгирӣ якам тӯл кашид акнун ва корбарӣ аз ҷониби Шаҳроми Анвар дар ин ҳамла. остинро гирифт Шаҳром, вале фирӯз бошад инҷо аз гиребон мустаҳкам аст. ҳамон хеле ки устуворона дар лаҳзае аз ин дидор мавқеъ мегирифт. бори дигар корбарӣ намуд фирӯз ва наздик буд барои имтиёз ҳам. Шаҳром ҳоло огоҳӣ мегирад. усули фирӯз интизор мерафт Шаҳром бошад бар маҳал барои партофт кардан сари зону нишаст. алоки дохила Шаҳром ворид шуд ва акнун огоҳӣ барои фирӯз Хоҷаев аст ки камтар фаъоли ӯ ба назар мерасед. хуб, фирӯз Хоҷаев то ба охир мубориза бурд. ҳоло вақт интиҳо мерасад ва албатта ки ҳар ду ҳам зиёд кӯшишҳо мекарданд ва дар вақти асосӣ муайян нашуд нафари ғолиб. ҳоло дар вақти изофавӣ имтиёзи арзишманд акнун ба даст оварда мешавад.
шаҳроми анвар ин дафъа ҳаракат дошт, ӯ наздик омад ва хоҷаев бошад дар ҷавоби амалкарди рақиб ҳоло фишороварӣ мекунад ва худ ин дафъа дар ҳолати ҳамлаовар аст. вале фишор овардану усул анҷом надодан ин имконият ба рақиб аст ки рақиб усул анҷом бидиҳад. ворид шуд шаҳром. мувоқеати фирӯз устувор аст, вале шаҳром партофт кард. лекин ҷо довар ҳам истед гуфта буд. ҳоло аз ҳар ду тараф тамошобинон мухлисӣ мекунанд ва садо мебароранд. яке ҷонибдори ҳунари шаҳром аст, дигаре ҷонибдори кори фирӯз. албатта хеле лаҳзаҳои ҳассос аст барои паҳлавонон ки як қадами дигар то ба нимфинал боқӣ мондааст. то ба нафасҳои охир мубориза мебаранд. ҳоло вақт поён гирифт. ғолибият насиби шаҳроми анвар. сабабе ки огоҳии охирон онҷо барои фирӯз буд, аз ин лиҳоз шаҳроми анвар дар ин рақобат ҳоло муваффақ мегардад. дӯстони азиз, вазн тағйир ёфт дар ин гилем. паҳлавонони вазни то 86 килоам дар ин майдони рақобат шуданд. ниёзбозӣ боқиев ҳоло бо яктаки сафед, муқобили ӯ аст абдуқодир саидакрамов. ҳаракатҳои аввал дида шуданд. боқиев кӯшишҳо дорад. хуб, ҳоло ин рақобатҳои аввали даври муқаддамотии вазни 86 кило аст. ин партофтро бубинед ки аз ошёнаи дуюм оварда ба замин зада шуд. абдуқодир саидакрамов инҷо хеле хуб корбарӣ кард. довари марказӣ аз андешаи ҳамкасбони худ пурсон шуд ва ҳоло имтиёзи буда ки ҳалол буд, он ба бадан табдил ёфт. вале партофти хеле зебо буд.
акнун якам дар ҳолати мавқеъгирӣ таваққуф карданд паҳлавонон. камарбандро гирифт абдуқодир. خب پیچیش خورد با پا بوقیف اما بسنده نبود. اکنون باز هم همون طرز بسیار جذاب به همایی ولی نه تغییری عمل کرد شد و اصول دیگر راه اندازی گردید. бармаҳал то биш хурд буқиев вагарна имкони хуби имтиёзи болотар, яъне аз бадан ҳам болотар, шояд ҳалол ҳам шуд. абдуқодир хуб корнамоӣ кард ин ва ин дафъа низ барои як имтиёзи дигар наздикӣ дошт. عمل کردش نیازبازی بوقیف دیگر غیر از توکل کاری رو نمی‌بیند در این نیروسنجی. ده ثانیه دیگر. خوش باز اکنون یک امتیاز دیگر در انتها برای این وضعیت. ولی لو اینجا مشورت کردن لازم است. زیودین سفرف با ما نشان میدهند که ҳоло саҳнаи такрорӣ пешкаши мост. хуб партофт инҷо хуб буд вале паҳлӯ арзёбӣ нагардид. имтиёз набуд. инҷо نه معذرت اونجا برعکس اون امتیاز خوب بود. بیاید بار دیگر ما تماشا کنیم از لحظه های امتیاز آوری این نبرد. بله اینجاست که پهلوی آخر از جانب نیازبازی بوقیف نقطه گذار بود با این نبرد و البته اون 4 یا 5 ثانیه که در انتهای وقتی اساسی بود. ببینید که چگونه نقش ارزشمند داشتند. دو بدن داشت رقیب ولی بر اثر یک حمله و یک پرتافتی بسیار با موفقیت اجرا گردیده امتیاز پهلو نصیب بوقیف گردید و اکنون آغاز می‌شود رقابت. دوار گیرد میگوید و دست با گیربان میشوند. ولو تو با گیربان نرسیدند البته ولی موقع میجویند. پشت گیربان رو گرفت عبدالمومین. پایزنی رستم. حرکتی نوبتی نظرف.
дар ҳамлаи аввал имтиёз дар ҷайб аст. Рустам Назаров ҳоло муваффақ гардид дар ҳолати қаблӣ. Абдулмумин инҷо ҳаракат кард. хуб, бояд ки албатта ҳар як партофт ва ҳар як иҷроиши усул шаффоф бошад. албатта ин дафъам баъдан бекор гардид, чун онқадар сифати хуби партофт дида намешуд. айниқтараш замин омадани паҳлавон. ҳоло имтиёзҳо бекор карда шуданд ва огоҳӣ барои Рустам Назаров аст. барои ҳолати қаблӣ нодуруст гирифтан боис шуд довар ҳам огоҳӣ нишон бидиҳад. акнун Абдулмумин бештар фишороварӣ мекунад. Рустам барои он фишорро муътадил намудан дар рав корбарӣ намуд. барои ҳаллук иҷроиши усул кард ва ҳоло мебинем ки ҳарду ҳам як огоҳӣ доранд. ин дафъа акнун билохира имтиёз ҳаст. Абдулмумин Раҳимов имтиёзи паҳлӯро ба даст овард. бештар аз як дақиқаи дигар то интиҳои вақт. ҳоло ягона имтиёз ҳамон имтиёзи паҳлӯи Абдулмумин аст. гарчанде қаблтар ҳарду ҳам як маротибаи имтиёзи баданро наздик буданд ки ба даст биёранд, вале шаффоф набуд. Рустам Назаров пай дар пай ҳаракатҳоро иҷро мекунад то ин ки ҷуброн бисозад имтиёзи рақибро, вале ҳоло барояш имкон намеёбад. ҳолат як лаҳза таваққуф ва нишон мегиранд барои ҳамлаи навбатӣ. ин тарзи усул он қадар вазнин набуд то ин ки подошаш имтиёз бошад. аз ин лиҳоз ҳоло Абдулмуминро метавон гуфт ки дар дифоъ хуб назорат мебарад ва дар дифоъ хуб корбарӣ ҳам мекунад.
8 сонияи дигар ва ба ҳамин ин набард интиҳо меёбад. тамом. абдулмумин раҳимов дар ин рақобат хубтар буд ва ба даври дигар меравад ки онҷо муқобили ниёзбозӣ боқиев ҳунарнамоӣ мекунад. ҷуфти навбатӣ дар рақобатҳои муқаддамотӣ вазни то 86 кило Валиҷон Гулмирзоев бо яктаки сафед ва Фирдавси Баҳодур хилати сабз дорад. яке дастаи душанбе якро намояндагӣ мекунад, дигаре аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ. хуб, ҳаракатҳои аввал ба назар расиданд ки кӯшишҳо аз ҳарду самт мушоҳида гардиданд. ҳоло ҳаракати Фирдавси Баҳодур аз ҳалуки дохила қавӣ буд, аммо Валиҷон дарҳол худро аз хатти ҳамла дур кард. Фирдавс то ба охир мубориза бурд, пойпеш дод рақибро, ба зону афтонид ва баъдан то ба охир барои имтиёз талош варзиду онро ба даст овард. баъдан имтиёзи Фирдавси Баҳодур аст. ҳоло албатта як имтиёз ӯро пешсаф гардонидааст. зиёд тобиш хӯрд Валиҷон, вале билохира коре карда натавонист. ҳоло Фирдавс бештар аз аксуламал корбарӣ мекунад ва инҷо албатта боз як имтиёзи дигарро ба ҷайб мезанад. хеле хуб омад дар он лаҳзаам ва интизорӣ кашид хело ки рақиб назди ӯ биёяд ва ҳамин гунаам шуд. шиддат гирифт Валиҷон сӯи пеш ва Баҳодур, Фирдавси Баҳодур дарҳол аз он амалкард истифода кард. дақиқаҳо ҳастанд, ҳоло кофӣ аст барои вазъиятро тағйир додан барои Валиҷон. албатта набояд зарба таслим дод. ҳоло ду имтиёзи бадан арзиш доранд, лек интиҳои кор нестанд. вале бубинед ки Фирдавси Баҳодур
бартари хуб дорад нисбат ба рақиб. ҳунари ӯ афзалтар аст ва ҳамлаҳояш афзалият доранд. куштигирӣ бун панҷа зад. акнун чӣ кор мекунад? ҳеҷ. фирдавси баҳодур ҳамоно пешсафӣ мекунад аз рақиб. хуб, ин рақобат албатта пушти сар шуд ва ғолиби он валиҷон аниқтараш фирдавси баҳодур аст. фирдавси баҳодур дар даври дигар муқобили амонҷон замонов ду рақобати дигар дар даври аввали нерӯсанҷои вазни то 86 кило боқӣ мемонад ва баъдан даври якчорфинали якҳаштфинал аниқтараш якҳаштфинали рақобатҳоро мо мутаваҷҷеҳ хоҳем шуд. мутаваҷҷеҳ мешавем ба рақобати дигар. раббони эмомов аз дастаи душанбе-як ва эҳсон азимов дастаи хатлондуро намоянда аст. ҳоло муаррифӣ накарда имтиёз гирифт раббони эмомов аз як пойзани нобаҳангом тавонист ки рақибро як паҳлӯ ба замин биниҳад. хеле оғози хуб. хуш, кашмакашию талошҳо буд, аммо басанда набуд барои ба имтиёз наздик шуд. ҳаллоки дохила аз ҷониби эҳсон нотамом монд ва бори дигар аз дохил пойзанӣ кард. раббони эмомов хеле суръатнок ва нобаҳангом корнамоӣ мекунад, аниқтараш ҳамла мекунад. ҳамин буд ки дар аввалин қадам ва дар оғози нафас дар ин набард ӯ тавонист имтиёз ба даст биёрад. пойзаниҳои фиребо ва акнун инҷо паҳлӯи дигар ва интиҳои кор. бурди раббони эмомов аст дӯстон ва ӯ ба даври дигар меравад ки он ҷо муқобили шамсиддин валиев ҳунарнамоӣ мекунад. рақобати дигар озарахш ҳамидов панҷшер муминов. ин ҷуфтро интизор ҳастем ва баъдан даври аввали рақобатҳо интиҳо меёбад.
ҷуфте ки муаррифӣ кардем дар майдони рақобат шуд ва ӯзарахш аз дастаи сӯхт бо яктаки сафед, паншер аз душанбе ду бо яктаки сабз. муминов имтиёзи паҳлӯро дар оғози кор ба даст овард. ва акнун шояд мо дар ин рақобат партофти муҷаллоро ҳам бубинем, чун ин паҳлавонон аз уҳдаи партофтҳои хеле зебо мебароянд. ки дохила вале каме дертар иҷро кард ӯзарахш ҳамидов. таваққуф барои хубтар мавқеъ гирифтан. панчер муминов ҳаракатҳо мекунад ва наздик ҳам омад дар мавқеият. устувор аст. ӯзарахш дасти худро канда кард, вале акнун инҷо нуқта дӯстон. акнун дар ин рақобат мо танҳо аз бурди паншер муминов мегӯем у бас. дар ин вохӯри ғолибият насаби муминов паншер душанбе ду. ва бо ҳамин даври аввали рақобатҳои вазни 86 кило интиҳо ёфтанд. паншер муминовро бо амрулло давлатов дар даври дигар мебинем. амрулло даври аввал озод буд. дӯстони иззатманд, аниқтараш даври дуюми нерӯсанҷиҳо оғоз мегарданд. ниёз бози боқиев аз дастаи сӯхт, ҳоло бо абдулмумин раҳимов аз дастаи пойтахт дар ин майдони рақобат гаштанд. боқиев дар даври гузашта воқеан хеле корнамоии ҷолиб кард. дар 4 сония тақдири нерӯсанҷиро иваз кард. агар таваккал намекард, ҳоло мо дар ин давр номи ӯро намегирифтем. аз ин лиҳоз таваккал чӣ дар варзиш ва чӣ дар зиндагӣ як қувваи хеле арзишманд ба ҳисоб меравад ва як кори арзишнок ҳам аст. вале таваккалро бояд бидонӣ дар куҷо ва дар кадом фурсату лаҳза ба кор бубарӣ. хуш,
ҳаракати боқиев буд ки наздикӣ ба имтиёз ҳам дошт. ҳоло акнун алоқи дохилӣ ва боқиев ба воситаи худ партофт кардани аст, аммо на. ин қадар интрига ба қавле нокуҷо рафт. огоҳӣ барои боқиев. хуб, идомаи нерӯсанҷӣ. камарбанд меҷӯянд ҳарду, аниқтараш абдулмумин. ниёзбозӣ хуб аз усули камари мавқеият дошт ва интиҳои он ҳолат, интиҳои он мавқеият ба мо муайян гардид. хуб, акнун партофти ниёзбозии боқиев дар аксулъамал ва ин ҳолат албатта барояш ин дафъа хубтар омад. дафъаи гузаштаам ана ҳамин навъи корбарӣ дар амал татбиқ гардида буд. абдулмумин сараввал аз ҳалоки дохил корбарӣ кард ва баъдан ниёзбозӣ аз пушт хуб мавқеият гирифта тобиш дод рақибро. вале ин дафъаам ҳамон ҳолат шуду лек бо имтиёз интиҳо ёфт. он дафъа имтиёз набуд. вау, акнун барои ба воситаи худ партофт кардан инҷо хеле хуб ҳам омад, лекин абдулмумин дарҳол худро аз ин ҳолати вазнин дур сохт. ҳоло як дақиқаи расо аст. дар ҳоле ки ниёзбозӣ боқиев дар даври гузашта гуфтем дар 4 сония тақдири нерӯсанҷиро дигар кард, шояд дар ин рақобат акнун абдулмумин муқобили боқиев ҳамон ҳолатро нишон бидиҳад. инро вақт нишон медиҳад. ҳоло 54 сония аст. ҳарду хеле хаста шуданд ба хотире ки камтар таваққуф буд дар ин нерӯсанҷӣ ва бештар амалкардҳо иҷро мешуданд. усули камарӣ ва акнун тағйири усул шуд, вале корнамоие дида намешавад. سی و 5 ثانیه دیگر باقی مونده است. خیلی خسته وانمود میشوند پهلوانان و حال خود را به تنظیم می‌دارند و طول این
ба танзиморӣ якам нафасро ҳам рост карданд ва ин амалкарди он қадар ҷиддӣ набуд аз ҷониби ниёзбозӣ. боз як муҷозоти дигар ва акнун ин танбеҳ аст. ва бисёр партофти аҷиб аз ҷониби боқиев. Дар даври гузашта боқиев бо як партофти хеле хуб тавонист ки дар сонияҳои камтарин муваффақ гардад, вале дар ин навбат низ ӯ исбот кард ки ӯ ҳунараш хуб аст дар анамон иҷроиши партофтҳо ва ҳоло роҳ мегирад ба даври якчорфинал. хеле олӣ ва муҷалло буд нерӯсанҷии ӯ. хуб дӯстони азиз, ин рақобат ва ду рақобати дигар аст то муайян гардидани паҳлавонон дар даври якчорфинал ва баъдан албатта ки рақобатҳо боз ҳам ҷараёни дигар мегиранд ва намои дигар мегиранд, чун қавиҳо ба майдон меоянд. фирдавси баҳодур инҷо кӯшишҳои пай дар пай кард барои замин овардани рақиб, вале он қадар кораш ҳоло дар як ҳамла омад накард. амалкарди нодуруст боис ба муҷозот гардид. хуб, бадан ҷози бадан барои фирдавси баҳодур дида мешавад. ҳоло фирдавс ҳалоки дохилиро ба кор бурд, чуноне ки дар як амалкарди қаблӣ ӯ аз ин тарзи иҷроиши усул муваффақ шуд. ҳоло боз ҳам аз он амалкард даст пеш бурд. хуб, амонҷон акнун дар муқобили он фишорҳои фирдавс амалкарди худро пеш бурд. муҷозот барои фирдавс. барои камфаолӣ нишон дода шуд, аммо он қадар ба қавле камфаол набуд. хуш, ҳоло вақт хеле зиёд аст.
Амонҷон Замонов ба оҳистагӣ акнун корро ба нафъи худ ҳам мегирад. ҳаракатҳои ӯ ва ҳамлаҳои ӯ ҳам рӯнамо мешаванд. сари ана ҳамон амалкарди охир муаммо падид омадааст. чун мушоҳида мекунем инҷо албатта корбарӣ аз Замонов оғоз шуд, вале аксуламал аз ҷониби хуб ҳеҷ ҳолате набуд. идома медиҳем акнун. фирдавси баҳодур фишороварӣ мекунад дар баробари Замонов низ ҳаракатҳо дорад. партофтааст ва алол хеле ҳолати ғайри чашмдош буд ва Фирдавс ин корро кард. шояд аз зовияи дуртар онқадар наменамуд ки ҳоло ин партофт якбора рақибро душона замин мезанад, аммо ин қудрати амалкарди Фирдавси баҳодур буд ки муваффақ шуд. ва дар даври якчорфинал ҳоло бо ниёзбозӣ бо Қиев дар майдони рақобат мешавад. аниқтараш дар нимфинал ҳоло ин худ якчорфинал аст. бори дигар салом арз менамоем ба шумо дӯстдорону дилбохтагони гӯштингирӣ. гузориши мо аз ҷараёни чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ миёни ҷавонон идома меёбад ва рақобатҳои марҳилаи чаҳор якниҳоӣ дар вазни то 86 килограмм идома дорад, ҷое ки намояндаи дастаи Душанбе 1 Эмомов Раббонӣ бо варзишгар аз дастаи Душанбе 2 Валиев Шамсиддин рақобатро оғоз намуданд ва талошҳо барои роҳ ёфтан ба марҳилаи дигар аст. кӯшиш инҷо аз ҷониби Эмомов оғоз ёфт ва довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ ҳам Шамсиддин Раҳматов ба ҳаракати анҷом додаи Раббонӣ имтиёзи бадан баҳогузорӣ кард. пештафиро Раббонӣ дар ихтиёр мегирад ва талошҳо боз ҳам идома меёбад. чун мушоҳида мекунем баъд аз даст додани имтиёзи бадан Шамсиддин ҳам мехоҳад ки аз имтиёзи аз даст рафта ҷуброн бикунад ва ҳаракатҳояш ҳам ҳамин гуна агар идома ёбад, талошҳоро ҳамин гуна сурат бахшад, вақт ҳаст ки соҳиби имтиёз гардад ва таваҷҷӯҳ мекунем ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки Шамсиддин метавонад то анҷоми вақт соҳиби имтиёз шавад ва фишороварии ӯ зиёдтар ба чашм мерасад. ва инҷо бубинед ки чӣ гуна ҳаракати олиро Эмомов Раббонӣ дигар бора истифода кард ва бо имтиёзи комили ҳалол дар ин рақобат ғолибиятро ба даст овард. варзишгар аз дастаи Душанбе 1 роҳашро ба марҳилаи нимниҳоӣ ҳамвор кард ва таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна як партофти зеборо нишон дод
ки ғолибияти софро дар ин марҳила рақам зад. нерӯсанҷии охирин дар вазни то 86 килограмм дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ рақобати Панчер Муминов варзишгар аз дастаи Душанбе-2 бо Амрулло Давлатов аз дастаи Душанбе-1 аст. Панчер бо яктаки сафед ва Амрулло бо яктаки сабз рақобатро оғоз карданд. ҳарду аз гиребони якдигар хуб доштанд ва ҳаракатҳо барои анҷом додани усулҳо, кӯшишҳои ҳарду бенатиҷа аст. ва довари қувозмоӣ ишора кард ки нерӯсанҷиро идома диҳанд. ҳаракатҳои Панчер хубтар ба чашм мерасад. ҳаракат анҷом дода истодааст ва талош дорад ки соҳиби имтиёз шавад. Панчер дар мусобиқаи имрӯза рақобатро аз марҳилаи ҳаштягниҳоӣ оғоз кард. дар рақобати аввалинаш Озарахш Ҳомидовро аз дастаи вилояти Суғд шикаст дод. ба ин марҳила омад ва Амрулло бошад яку якбора рақобатҳоро аз марҳилаи чаҳор якниҳоӣ оғоз кард. дар марҳилаи ҳашт якниҳоӣ озод буд. паҳлавоне ки бо яктаки сабз ҳунарнамоӣ дорад. ҳаракат инҷо аз ҷониби Панчер буд ки имтиёзи бадан баҳогузорӣ гардид ва ҳалуки берунаро ҳам сари вақти истифода кард Муминов. ва боз ҳам талошҳояшон идома меёбад. то анҷоми вақт ҳоло фурсат ҳаст. کارگردانی ما هم ضیاءالدین سفرов رقابت‌ها مرحله به مرحله برای ما از لحظه‌های جالبش نشان داده است و حرکت‌های پهلوانان باز هم ادامه می‌یابد. باز هم نزدیک شدند و اینجا امرالله هم پای انجام دادن اصول‌ها یک حرکت انجام داد. برای давлатов آگاهی نشان داده شد و رقابت باز هم با همان یک امتیازی بدنی که پنچر در لحظه های اول قوازمایی به دست آورده بود ادامه یافته ایستاده است. آگاهی دوم برای امرالله این تنبیه است و تا انجام وقت اگر یک آگاهی دیگر برای این پهلوان نشان دهند و از رقابت خارج کرده می شود، ولی چون مشاهده میکنیم فشارآوری از جانب او بیشتر است و حرکت دارد که صاحب امتیاز گردد. мақсад аз баргузор кардани
чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба куштингирӣ миёни ҷавонон ин пайдо кардани нафарони муваффақ, пайдо кардани нафарони арзанда барои иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ аз ин риштаи варзиш ба ҳисоб меравад ва чоргунаи беҳтарин дар ҳар вазн имкон пайдо мекунанд ки дар мусобиқаҳои байналмилалие ки аз намуди куштингирӣ миёни ҷавонон доир мешавад иштирок намоянд. барои панчер ҳам ба хотири камфаъол буданаш довар огоҳӣ нишон медиҳад. камтар аз 30 сонияи дигар то анҷоми вақт боқӣ мондааст. ҳарчанд Амрулло талош дорад ба ҳамон ҳадафе ки дар пеш гузоштааст ба ҳамон ҳадафаш намерасад. Dari Bokhuri g'olibiyat nasibi Abdullo Qurbonov nomadi Xatmon 2. 14 сонияи дигар барои Амрулло вақт боқӣ мондааст то ки соҳиби имтиёз шавад, вале панчер ҳам барои рақиб имконият намедиҳад ва ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасад. бо бартарияти як имтиёзи бадан панчер Муминов ғолибиятро ба даст меорад ва роҳашро ба марҳилаи нимниҳоӣ ҳамвор месозад. рақобатҳо дар марҳилаи муқаддамотӣ дар вазни то 95 килограмм дар ин вазн чун иштирокчиён камтар ҳастанд, рақобатҳоро аз марҳилаи ҳаштакниҳоӣ оғоз карданд ва варзишгар бо яктаки сафед Ардашери Ҳамза аз дастаи вилояти Суғд бо намояндаи дастаи Душанбе 2 Яҳё Алиев аввалин шуда дар ин вазн рақобатҳоро оғоз намуданд. Ардашери Ҳамза соли 2023 буд ки дар чемпионати Тоҷикистон аз намуди куштини ҷудо миёни ҷавонон ҳунарнамояшро мо шоҳид шуда будем ки натиҷаи арзандаро ба даст оварда буд, унвони қаҳрамониро соҳиб гардида буд ва ин ҷо ҳам фаули ӯро довар ба инобат гирифт. барои рақиб огоҳӣ нишон дода шуд ва ҳаракати ӯро имтиёзи бадан ҳам баҳогузорӣ карданд ки варзишгар аз дастаи вилояти Суғд то ин лаҳзаҳо пешсафиро дар ихтиёр дорад. қозмои ин ҷуфтро довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Искандарию Байдулло доварӣ карда истодааст ва як нуқтаи дигарро ҳам бояд зикр намоем ки дар баробари доварони таҷрибадор, барои довароне ки анамон баҳри омода шудан ҳамчун довари касбӣ семинар машварат буд дар муддати
рӯзҳои муайян шуда барои онҳо ҳам имконият аст инҷо ки рақобатҳои паҳлавонони ҷавонро ҳакамӣ кунанду барои худ таҷриба гиранд. камфаъоли яҳьёро чун гуфтем ки довар ба инобат гирифта буд ва ҳамоно фаъолӣ бар ҷониби Ардашери Ҳамза аст. Ардашер зери роҳнамоии мураббиён Фаридун ва Комроншоҳ Сопирово тамрин мекунад ва ин ҷо ҳаракати навбатии ӯро боз ҳам имтиёзи бадан баҳогузорӣ карданд. новбаста аз пешсаф будан Ардашер талош дорад ки қабл аз анҷоми вақт ғолибиятро соҳиб шавад ва ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёбад. идомаи қозмоӣ барои яҳьё танбеҳ нишон доданд ва Ардашер бошад сеюмин имтиёзи баданро ҳам ба даст овард. то анҷоми вақти қозмоӣ 1 дақиқаи дигар боқӣ мондааст ва ҳамоно талошҳои Алиев барояш самар намедиҳад. Ардашер лаҳзаи назди табибон меравад ва то омаданаш интизор мешавад. Ардашер рӯи гилем баргашт ва боз ҳам рақобатро идома медиҳанд. талошҳои яҳьё ҳам дар лаҳзаҳои поёни вақт зиёд мешавад ва ҳуҷумҳоро зиёд мекунад. кӯшиши навбатӣ аз ҷониби Ардашери Ҳамза ки ҳаракаташ то ба охир муваффақона анҷом наёфт. як сонияи дигар аст ки барои яҳьё фикр мекунам дигар ҳеҷ самар намедиҳад ва ҳамин тавр Ардашери Ҳамза бо бартарияти имтиёзҳои бадан дар муқобили яҳьё Алиев ғолибиятро ба даст овард ва ба марҳилаи дигар роҳ ёфт.
السوامی ба гилем даъват карда шуданд Мирзо Умарзода Сунатулло варзишгар аз дастаи шаҳру навоҳии тӯбаи марказ бо Файзуллоев Рауф аз дастаи вилояти Хатлон ки бинобар ба майдон набаромадани Сунатулло Файзуллоев Рауф Мирзо Умарзода Сунатулло ғолиб дониста мешаваду мустақиман ба марҳилаи дигар роҳ меёбад. با میدان دعوت گردیدند امامزاده بهرام نماینده دسته ولایت سوخت با ورزشکار از دسته دوشنبه دو ذکریا دینزاده. در این مخلوقی به نصیب جبارزاده امید جان نماینده ولایت سوخت. رحمتов دولت نماینده شهر نماینده توبه مرکز. بوبویف عبدالله نماینده شهر دوشنبه. رقابت آغاز گردید و کوشش‌های این دو چهره برای کسب امتیاز است و چون مشاهده میکنیم از آغاز آزمایی هر دو تلاش دارند و فشارآوری را در مقابل یکدیگر زیاد میکنند که موقعیت پیدا نموده صاحب امتیاز شوند. تلاش‌های امامزاده بهرام اینجا باید هر دو پای انجام دادن اصول‌ها حرکت داشته باشند. رقابت‌های داده نیمه‌نهایی و نهایی مسابقات امروزه برگزار خواهند گردید. آن ورزشکارانی که با واخوری‌های نیمه‌نهایی راه یافتند خواهش کرده می‌شود که بدناتون را گرم کنید. بعد از چند لحظه رقابتاتون را آغاز می‌کنید. تلاش‌های امامزاده زیادتر است و حرکت دارد که اصول انجام دهد و صاحب امتیاز شود. باز هم نزدیک می شوند. از گریبانی یکدیگر قوی داشتند. بهرام هم در این لحظه ها امکانیت خوب دارد و خاطر که از کمربندی رقیب خوب داشته بود و اینجا ذکریا هم تلاش انجام دادن اصول را کرد و به خاطر کم فعال بودن به امامزاده بهرام آگاهی نشان داده شد. باز هم تلاش را ادامه میدهند. موقعیت خوب برای اجرا کردن اصول اینجا امامزاده داشت که تا به آخر خوب استفاده بردن نتوانست حرکت پیشه کرده اش را و از نو باز رقابت را ادامه میدهند. باز هم کوشش ها از جانب بهرام است و اینجا حرکت ذکریا و دینزاده.
دوباره قوزموی اسکندر عبیدالله اشاره میکند که نوارهای تکراری سنجیده شود که در اینجا برای ذکریو امتیاز هست یا اینکه نه. دوباره به خاطر کم فعال بودن با امامزاده بهرام تنبیه نشان داد و اینجا ببینید که ضد حمله را دینازاده ذکریا چگونه به مورد استفاده کرد و امتیاز کاملی حلال را به دست آورد و غالبیت را صاحب شد. نخریوی چهارد نیمه وزنی تا 95 کیلوگرم وزنی دعوت کرده می شود. اردشیر حمزه نماینده جنگی خان دولت. توجه میکنیم به نوارهای تکراری که چگونه ضد حمله را ذکریا خوب استفاده کرد در این فرصت و با امتیاز کاملی حلال غالب آمد. رقابت های مرحله 4-1 نهایی اردشیر حمزه با جنگی خان دولتов در وزن تا 95 کیلوگرم روی گلیم دعوت گردیدند که به خاطر به میدان آمدن جنگی خان دولتov در این قوزموی اردشیر حمزه مستقیما غالبیت را به دست آورد و به مرحله نیم نهایی راه یافت. جفتی نوبتی روی گلیم دعوت گردیدند. میرزا عمرزاده سنت‌الله ورزشکار از دسته شهر و ناحیه‌های تابع مرکز با اسماعیل برهانوف ورزشکار از دسته دوشنبه یک. قوزمویی را داور درجه جمهوریوی شایده قلندر و حکمی میکند. رقابت را آغاز نمودند. در مرحله اشیاء نهایی اسماعیل برهانوف آزاد بود و رقیب سنت‌الله میرزا عمرزاده باشد و میدان نبرآمد و باید قید نماییم که این اولین رقابت این دو چهره در چمپیونات تاجیکستان در سال 2025 به حساب می رود. حرکت از جانب اسماعیل برهانوف بود که میخواست طریق انجام دادن اصول درونی پرتافته را انجام بدهد که برایش میسر نگردید، چون رقیب هم در آن حالت آماده بود که از حالت مشکل خود را کنار گیرد و برای رقیب امکانیت را در پیش نگذارد. کمفعال اسماعیل را داور به نوبت گرفت، برایش آگاهی نشان دادند. تلاش های ادامه می‌یابد. هم اسماعیل هم سنت‌الله حرکت دارند. وزنی با اضافه 95 در این واقعی غالبیت نصیب عمرزاده شاهرخ نماینده شهری دوشنبه دیده می‌شود. و گلی دعوت کرده می شود اکرام خورشید بغراتوف معروف. اسماعیل باز هم یک کوشش دیگر را انجام داد
که این نوبت هم حرکتش امتیازآور نبود. نوبت دیگر کوشش میکنند. سنت الله حرکت ها رو زیاد میکند. партофто дар миёни варзишгарони вазнашонгарон бисёр ҳам кам ба мушоҳида мерасад, чун то ин лаҳзаҳо мо ҳеҷ гуна ҳаракат ё партофтеро аз ҷониби паҳлавонони вазнашон то 95 килограмм мутаваҷҷеҳ нашудем. инҷо ҳаракат аз ҷониби Сунатулло имтиёзи бадан ба даст овард ва пешсаф мешавад. Mirzo Umar Zoid, Oydingan Zoda, Zikriyo, Ergarshoda Abubakar. Ba'd az raqobat tayyor bilan. Belgilab raqam edo. идомаи сабқат кӯшишҳо аз ҳарду ҷониб дида мешавад. Сунатулло боз ҳам сари зоно нишаст паи анҷом додани усулҳо. Xurshid Ikromov nomida shartnoma to'g'ri markaz. Ma'ruf Barotov nomida xatlondor. тибқи маълумотҳои ба даст омада дар чемпионати Тоҷикистон оид ба куштингирӣ миёни ҷавонон наздик ба 200 варзишгар миёни ҳам сабқат доранд ва барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ дар талошанд. озмо идома дорад. ҳаракатҳои ҳам Исмоил ҳам Сунатулло то ҳол натиҷа надодааст. инҷо ба Сунатулло огоҳӣ нишон доданд ва дарҳол Исмоил ҳам як партофти бисёр зеборо истифода карду довар ҳалол баҳогузорӣ кард ва бори дигар ишора карда мешавад ки ҳаракати анҷом додашударо такроран ба мо нишон диҳанд ки дар инҷо чӣ имтиёз буд барои Исмоил. ҳаллуки даронаро бисёр ҳам ба мавриду саривақтӣ истифода кард, чун фурсатҳои охири қувозмоӣ буд. ҳаракатро бисёр ҳам олӣ истифода бурду бо имтиёзи комили ҳалол дар муқобили Сунатулло Мирзо Умарзода пирӯзиро ба даст овард ва ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳ меёбад Исмоил Бурҳонов. бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна ҳаракати олиро истифода бурд.
ҷангихон давлатов бо ардашери ҳамза рақобатро оғоз намуданд. талошҳои ҳарду барои ба марҳилаи нимниҳоӣ рафтан аст. кӯшиши ардашер инҷо хуб буд ва ҳамин гуна агар рақобатро идома диҳад, муваффақ мешавад ки соҳиби имтиёз гардад. инҷо ҳаракати анҷом додашударо аз ҷониби ардашери ҳамза имтиёзи паҳлӯ баҳогузорӣ карданд ва боз ҳам рақобат идома меёбад. то анҷоми вақт ҳоло фурсат ҳаст. ҷангихон имконият дорад ки аз имтиёзи аз даст рафта ҷуброн бикунад. ва боз ҳам як ҳаракати олиро инҷо ардашери ҳамза анҷом дод ки партофти ӯро имтиёзи комили ҳаллол баҳогузорӣ намуданд ва воқеан ҳам як партофти диданӣ буд. як ҳаракати олӣ аз ҷониби паҳлавони сафедпӯш анҷом ёфт ки ғолибият насибаш гардиду ба марҳилаи нимниҳоӣ баромад. вазни то 95 килограмм. Одиназода Зикриё, Эргашзода Абубакр. бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна ардашери ҳамза бо як партофти диданӣ пирӯзиро ба даст овард. ҷуфти навбати рӯи гиле меоянд. одиназода Зикриё бо Абубакр Эргашзода. Зикриё одиназода дар даври аввал Баҳром Имомзодаро шикаст дод ва Абубакр бошад даври аввал озод буд. огоҳӣ ба хотири ҳаракати нодурусташ ба Абубакр нишон дода шуд. боз ҳам рақобаташон идома меёбад. боз ҳам Зикриё пайи анҷом додани усулҳо талош кард. ҳарчанд мушкил аст касби имтиёз, вале худро фаъол нишон медиҳаду пайи анҷом додани усулҳо дар ҳаракат аст. абубакр ҳам фаъол мешавад баъд аз он ки барояш огоҳӣ нишон доданд ва бубинед ки чӣ гуна фишоровариро зиёд мекунад дар муқобили рақиб. инҷо ҳаракат аз ҷониби абубакр оғоз ёфт ва довар ҳам ишора кард ки истед ва рақобаташон аз нав шурӯъ гардиду талошҳоро идома медиҳанд. ва инҷо бубинед ки чӣ гуна як ҳаракати олӣ, як кӯшиши бисёр ҳам сари вақти ӯ ба мавридро Зикриё Одиназода тариқи анҷом додани усули дарунӣ
истифода кард ва соҳиби имтиёзи паҳлӯ гардид. وزن تو 95 کیلوگرم و بین رقمی دعوت کرده می شود. رقابت آخرین چهارم نهایی اعظمزاده یوسف نماینده خطلاندو و نماینده شهید دوشنبه نصرت‌الله یوسفov بین رقمی 1. одиназода бо бартариати як имтиёзи паҳлӯ пештафиро дар ихтиёр гирифтааст ва ҳарчанд абубакр талош дорад, ҳаракат карда истодааст, муваффақ намешавад ки касби имтиёз кунад. дигар бора бо ҳамон шакл зикриё ҳаракат кард ва ин навбат соҳиби имтиёзи бадан шуд. сонияҳои поёнӣ вақти инқозмоӣ аст ва мушоҳида мекунем ки абубакр чӣ гуна талошҳоро зиёд мекунад. барои зикриё ҳам огоҳӣ нишон дода шуда аз ҷониби довар ва боз ҳам рақобатро идома медиҳанд. фурсат бениҳоят кам аст. 2 сония, 1 сония ҳаминтар вақт ба анҷом мерасад ва зикриё одиназода бо бартариати имтиёзҳо ғолибиятро дар муқобили абубакр эргашзода ба даст оварду ба марҳилаи дигар роҳ ёфт. тамошобинони гиромӣ, рақобатҳои марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 55 килограмм оғоз мешавад. намояндаи дастаи хатлонду ғоибов шокир бо намояндаи дигари дастаи хатлонду муҳаммад пиров рақобатро оғоз намуданд ва талошҳои ҳарду барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ аст. кӯшишҳои шокир ғоибов аз оғози қуввозмои бисёр ҳам олӣ аст ва бубинед ки дарҳол соҳиби имтиёзи паҳлӯ мешавад. ин чеҳраро дар майдонҳои гӯштингирӣ ва соли гузашта дар чемпионати тоҷикистон миёни ҷавонон ки дар ноҳияи файзобод ҳам баргузор шуда буд, мо ҳунарнамои шоистаи ӯро шоҳид гашта будем ва соли гузашта ҳам унвони қаҳрамони тоҷикистонро дар чемпионати тоҷикистон ба даст оварда буд. паҳлавоне ки бо яктаки сафед ҳунарнамоӣ дорад ва боз ҳам ба ҳамон шакл ҳаракат кард, соҳиби имтиёзи бадан шуд. бо як имтиёзи паҳлӯ ва як имтиёзи бадан шокир ғоибов пешсаф аст. ҳаракатҳоро идома медиҳанд. ва бори дигар ҳаракати олии шокир ғоибовро инҷо
мо шоҳид шудем ки бо имтиёзи комили ҳалол олимпиадро ба даст оварду роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор кард. муҳаммад пиров бошад дар чемпионати тоҷикистон миёни ҷавонон мақоми сеюмро моли худ намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна усулҳоро иҷро кард Шокир ва пирӯзӣ насибаш гашт. рақобати дуюми марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 55 килограмм намояндаи дастаи хатлон-2 Муҳиддин Муродзода бо намояндаи дастаи хатлон-1 Хаём Саидзода нерӯсанҷиро оғоз карданд. Рақобати марҳилаи нимниҳоиро довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Наврӯз Ҳалимов ҳакамӣ дорад ва нафари ғолиб рақиби Шокир Ғоибов дар марҳилаи ниҳоӣ мешаваду нафари нокомшуда барандаи нишони биринҷӣ мегардад. Огоҳӣ барои Хаём Саидзода нишон медиҳад довар ва инҷо як пойзанӣ ҳам аз ҷониби ӯ анҷом дода шуд ки наздик буд барояш имтиёз биёрад ва рақобатро боз ҳам идома медиҳанд. кӯшишҳои ҳарду бисёр ҳам хуб аст. Муҳиддин боз ҳам як ҳаракати хуб анҷом дод. имрӯз дар рақобатҳои вазни то 55 килограмм Муродзода Муҳиддин бисёр ҳам дурахшиши олӣ дошт. бо ҳунарнамоии ҷолибу диданиаш тавонист ки то ба ин марҳила роҳ ёбад ва ҳоло бошад барои ба финал баромадан талошҳоро бо рақибаш Хаём Саидзода идома медиҳад. ҳаракати Муҳиддин Муродзодаро довар имтиёзи бадан баҳогузорӣ кард. фишороварӣ аз ҷониби Хаём зиёд мешавад ва камфаъолӣ Муҳиддинро ба инобат гирифтанду барояш огоҳӣ нишон доданд. идомаи қозмоӣ ва инҷо ҳаракат аз ҷониби Муҳиддин бисёр ҳам мавқеияти хубро пайдо кард, вале муваффақона ба анҷом расонида натавонист имконияти ба миён омадаро.
муҳиддин боз ҳам барои анҷом додани усулҳо ҳаракат кард. навбати дигар кӯшиш доранд. идомаи нерӯсанҷӣ. боз ҳам талошҳоро идома медиҳанд ва танбе барои муродзода муҳиддин нишон дода шуд. хаём талошҳоро дар дақиқаҳои поёни вақт зиёд карда истодааст. фишороварияш зиёд аст, вале ҳамон ҳадафе ки дорад касби имтиёз ба ҳамон нуқтаи асосӣ намерасад. ҳаракати охирини ба миёномадаро довар ишора мекунад ки як бори дигар тафтиш намоянд. имтиёзи ҳалол барои муродзода муҳиддин нишон дода мешавад ва ӯ ба марҳилаи ниҳоӣ меравад. саидзода хаём дар вазни то 55 килограмм дар чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ байни ҷавонон нишони биринҷиро ба даст овард. рақобат дар марҳилаи нимниҳоӣ вазни то 60 килограмм миёни намояндаи дастаи хатлондо муҳаммад салимов бо рақибаш аз дастаи душанбе-як умар раҳимзода барои роҳ ёфтан то ин марҳила ин варзишгарон роҳи мушкилро пушти сар карданд. ҳарду талошҳои зиёд анҷом доданд ва ҳамакнун барои ба финал рафтан рӯбарӯи якдигар қарор гирифтанд. муҳаммад салимов яктан аз варзишгарони умедбахш аст ки соли гузашта дар чемпионати Тоҷикистон миёни ҷавонон нишони тиллоро ба даст оварда буд ва дар майдонҳои гӯштингирӣ ва мусобиқаҳое ки дар арафаи ҷашни байналмилалии наврӯз баргузор шуда буд, аз он ҷумла дар шаҳри Истаравшан тавониста буд ки дар вазни то 60 килограмм то марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбад. ҳунарнамоии ҷолиби ин чеҳраро мо дар он ҷо ҳам мушоҳида карда будем ва ин ҷо чун мушоҳида мекунем он қадар ҳунарнамоияш хуб ба чашм намерасад. барои муҳаммад доварин қувозмоӣ диловари Сабриддин огоҳии аввалро ҳам нишон дод ва боз ҳам талошҳо идома меёбад. фишороварӣ зиёд мешавад.
умар ҳам ҳаракатҳои бисёр хуб анҷом медиҳад. рақобат идома меёбад. боз ҳам наздик мешаванд ҳам муҳаммад ҳам умар. талоши ба даст овардани имтиёзро доранд. кӯшиши салимов инҷо натиҷа намедиҳад ва аз нав боз талошҳоро идома медиҳанд. ва чун мушоҳида мекунем аз ҳарду ҷониб барояшон маслиҳатҳо дода мешавад ки чӣ гуна бояд дар ҳаракат бошанд, чӣ гуна усулҳоро иҷро кунанд. фишороварӣ аз ҷониби салимов ҳам зиёд мешавад пайи анҷом додани усулҳо ва касби имтиёз. ҳаракатҳояш хуб аст. ва инҷо камфаъоли умар раҳимзодаро ҳам ба инобат мегиранд. барои ӯ ҳам огоҳӣ нишон дода шуд. ҳарду огоҳӣ доранд, вале дар сурати ба анҷом расидани вақт бо ҳамин натиҷа салимов ғолиб мешавад, чунки огоҳии охир барои умар раҳимзода нишон дода шуд ва аз рӯи қоидаҳои байналмилалии гӯштингирӣ варзишгаре ки огоҳии охирро мегирад мағлуб мешавад. вақт зиёд аст. анқариб 1 дақиқаи дигар то анҷом фурсат доранд. ва инҷо бубинед ки чӣ гуна як ҳаракати олӣ. кӯшиш аз ҷониби умар раҳимзода оғоз ёфт ва муҳаммад салимов бошад зидди ҳамларо бисёр ҳам ба маврид истифода кард ва бо имтиёзи комили ҳалол ғолиб мешаваду ба марҳилаи ниҳоӣ меравад. умар раҳимзода бошад дар ин вазн нишони биринҷиро ба даст овард. таваҷҷӯҳ мекунем наворҳои такрориро ки чӣ гуна як ҳаракати олӣ аз ҷониби салимов анҷом дода шуд ки зидди ҳамла бисёр ҳам ба мавриду олӣ истифода гардид. рақобати дуюми марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 60 килограмм оғоз меёбад. паҳлавон бо яктаки сафед хушдил назаров ва рақиби ӯ бошад бо яктаки сабз амирҷон шарипов аз дастаи хатлонду. аз оғози сабқат мушоҳида мекунем ки ҳарду бо якбоварӣ ҳаракатҳоро оғоз карда истоданд ва баҳри касби имтиёз талош доранд.
از جانب داور درجه بین المللی دلشادزاده علیبک نیروسنجی را حکمی دارد برای امیرجان شریپов به خاطر نادرست حرکت کردنش آگاهی نشان داده شد. باز هم فشارآوری از جانب خوشدل نظرov. باز هم فشارآوری از جانب او است. امیرجان هم مکنون برای انجام دادن اصول ها حرکت دارد. باز هم اینجا تلاشیشان به نتیجه. نوبت دیگر باز کوشش میکنند، باز هم موقعیت میجویند. و اینجا باز هم کم فعالی امیرجان شریپov را دلشادزاده علیبک به نوبت گرفت و برایش تنبیه نشان داد. حرکت از جانب خوشدل نظرov. امتیازی بدن. بدن بها گذاری کردند حرکت خوشدل نظرov را. باز هم حرکت و اینجا امتیازی کامل حلال است برای خوشدل نظرov. همینطور خوشدل نظرov با امتیاز کامل حلال در مرحله نهایی رقیبش امیرجان شریپov را شکست داد و به فینال راه یافت. امیرجان باشد نشان برنجی را در چمپیونات تاجیکستان اوید به گشتنگیری بین جوانان در سال 2025 مال خود نمود. داوران روی گله میوز شدند. رقابت ها را در مرحله نیم نهایی وزن تا 65 کیلوگرم داور درجه بین المللی خسرو شایف حکمی میکند. رقابت اولین وزن تا 65 کیلوگرم در مرحله نیم نهایی ورزشکار از دسته دوشنبه یک شکرالله احمدزاد و رقیبش سعید جمالov لطفالله هم از دسته دوشنبه یک است. دو نماینده دسته دوشنبه یک در مرحله نیم نهایی وزن تا 65 کیلوگرم روبروی یکدیگر
қарор гирифтанд ва кӯшишҳоро ба миён гузоштанд то ки натиҷаи олӣ нишон диҳанду ғолиб шаванд. вале инҷо як нафар пирӯзиро ба даст меорад, нафаре ки заҳматаш зиёд аст, талошҳояш бештар аст ва меҳнатро зиёд кардааст. имтиёзи бадан барои лутфулло саидҷамолов нишон дода мешавад. ҳаракати анҷом дода шуда аз ҷониби шукруллои аҳмадзод ба инобат гирифта намешавад, зеро ки довар амри истедро садо карда буд ва рақобатро боз ҳам идома медиҳанд. наздик шудан барои ҳарду хатар дорад ва ҳамин хотир он қадар лутфулло худро наздик намегирад, чунки ӯ пешсафиро дар ихтиёр гирифтааст. кӯшиши навбатӣ аз ҷониби шукруллои аҳмадзод буд. талоши навбатӣ аз ҷониби шукрулло баъд аз он ки имтиёзи бадан аз даст рафтааст. бубинед ки фишороварии ӯ зиёд мешавад ва фаъолияшро ба инобат гирифт. довари қувозмоӣ барои рақиб огоҳӣ нишон дод. дар баробари имтиёзи бадан барои лутфулло ҳамчун дар боло қайд кардем ки огоҳӣ нишон дода шудааст ва фишороварии шукрулло зиёд аст ва инҷо мавқеияти бисёр ҳам хуб ва талош дорад ки ва ҳаминтар муваффақ мешавад. бисёр ҳам бо қувваву бо як нерӯи зиёд тавонист ки рақибро душона замин биёрад ва роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор бисозад. бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна олӣ ҳаракат кард.
рақобати дуюми марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 65 килограмм Азим Абдураҳимов варзишкар аз дастаи Душанбе-2 бо Назар Холов аз дастаи Хатлон-2 рақобатро оғоз намуданд ва ғолиби ин ҷуфтро Шукруллои Аҳмадзод дар марҳилаи ниҳоӣ интизор аст. имтиёзи бадан барои Назар Холов нишон дода мешавад. талошҳои ҳарду хуб аст ва аз ин бошад ҳаракат дорад ки аз имтиёзи аз даст рафта ҷуброн кунад. рақобат боз ҳам ҷолибтар мешавад, зеро ки вақт кам мемонад. фишоровари Абдураҳимов зиёдтар аст. инҷо зидди ҳамла аз ҷониби Назар Холов. ишора мешавад ки боре аз ҷониби доварон санҷида шавад ки дар он ҷо имтиёз буд барои Холов ё ин ки не. таваҷҷӯҳ мекунем бори дигар ва фикр мекунам ки имтиёзи бадан буд. имтиёзи бадан тасдиқ мешавад барои Назар Холов ва рақобат идома меёбад. аз ҷониби коргардони мо Зиёвиддин Сафаров инҷо чеҳраҳои муваффақи куштингирӣ, нафарони собиқадор, он нафароне ки ба ин риштаи варзиши аҷдодӣ зиёд таваҷҷӯҳ доранд, аз наздик нишон дода мешавад ки иштироки онҳо дар ин мусобиқаи чемпионати Тоҷикистон барои насли ҷавон як рӯҳия мебахшад, чун мушоҳида мекунем ки дар ин мусобиқа варзишгарони шинохта аз қабили Эмомалӣ Нуралӣ, Ёсин Бобокалонов, Масъуди Аҳмадзод ва чандин нафарони дигар ки умри худро дар чунин майдонҳо пушти сар карданд, аз ҷумлаи Наби Муҳаммад Хоркашев ва чандин паҳлавонони дигар дар ин ҷо ҳузур доранд ва рақобатҳои паҳлавонони ҷавонро аз наздик пайгирӣ карда истоданд. дақиқаи охири қуввозумоӣ Назар Холов ду имтиёзи бадан дорад. пешсафӣ дар ихтиёри ӯст ва Азим Абдураҳимов бошад. ҳама талошҳояро анҷом медиҳад ки
дар фурсатҳои боқӣ монда натиҷа ба даст биёрад. барои ӯ огоҳӣ нишон доданд ба хотири аз пой доштан. кӯшиши навбатӣ ишораварӣ аз ҷониби Абдураҳимов зиёд аст ва холов бошад. дарҳол ҳаракат мекунад ки усул иҷро намояд. چهار ثانیه دیگر تا انجام وقت باقی مانده است و عبدالرحیمов تلاش کرد و خولف نظر باشد سومین امتیاز بدن را صاحب شد و راهش را به مرحله نهایی هموار کرد. доварони рӯи гилеми васт шуданд ва рақобати марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 71 килограмм миёни ду тан аз паҳлавонони номошно, ду чеҳрае ки дар мусобиқаҳои бонуфуз ҳунарнамоӣ арзанда нишон доданд, рӯбарӯи якдигар қарор гирифтанд. намояндаи дастаи душанбе ду дилшод мисоқов, тоза қаҳрамони тоҷикистон миёни калонсолон дар ин вазн, бо варзишгар аз дастаи хатлон ду абдуллои ориф муборизаро оғоз карданд. чун гуфтем ки дилшод мисоқов дар соли 2025 миёни калонсолон дар чемпионати тоҷикистон нишони тиллоро ба даст оварда буд ва миёни ҷавонон бошад бо абдуллои ориф. ин чеҳра ҳам яке аз паҳлавонони умедбахш аст ки соли 2023 дар ҷоми раиси шаҳри душанбе оид ба куштингирӣ ҳунарнамоии арзандаи ӯро мо шоҳид шуда будем ки то ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфта буд ва дар марҳилаи ниҳоӣ аз наврӯз каримзод шикаст хӯрду нишони нуқраро ба даст овард ва баъд аз он мусобиқаи бонуфузи байналмилалӣ бо сабаби осеб бардоштан наздик ба 2 сол абдуллои орифро мо дар майдонҳои куштингирӣ намедидем ва бозгашти ӯ ҳам як хабари хуш аст барои мухлисонаш ва ин ҷо бо як имтиёзи бадан пешсафиро дар ихтиёр гирифтааст варзишгар аз дастаи хатлон ду.
талошу аз ҳарду ҷониб зиёд аст. инҷо Мисоқов ҳам пайи анҷом додани усул дар ҳаракат буд ва абдулло барояш имкониятро дар миён нагузошт. ҳаракат аз ҷониби ҳарду бисёр ҳам бо суръати баланд ҷараён дорад. барои Дилшод Мисоқов огоҳӣ нишон дода шуд ва боз ҳам талошиашон идома меёбад. Дилшод фишоровариро зиёд мекунад ва пайи анҷом додани усулҳо дар талош аст. идомаи қувозмоӣ. аз ҳарду ҷониб мухлисон садо мекунанд ки интизор нашавед ва пайи анҷом додани усулҳо ҳаракат кунед. инҷо фаъолии Дилшод Мисоқовро ҳам мебояд ки ба инобат гиранд, чунки пайи ҳам ӯ талоши анҷом додани усулҳоро дорад ва Абдулло Ёриф бошад худро аз ҳаракатҳои рақиб канор мегирад. дақиқаи охири қувозмоӣ. камтар аз 30 сонияи дигар вақт аст ва инҷо ҳаракат аз ҷониби Дилшод Мисоқов оғоз ёфт ва Абдулло бошад зидди ҳамларо ба кор гирифт. фурсат кам боқӣ мондааст, сонияҳои ба шумор ва ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасаду бо бартарияти як имтиёзи бадан Абдуллои Ориф дар ин нерӯсанҷӣ ғолиб мешаваду роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор месозад. бояд қайд намоем ки қаҳрамони Тоҷикистон миёни калонсолон дар соли 2025 дар марҳилаи нимниҳоӣ ноком шуд, зинаи сеюмро ба даст овард ва рақибаш Абдуллои Ориф бошад ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфт. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ бори дигар ки чӣ гуна имтиёзи баданро паҳлавон аз дастаи хатлонду соҳиб шуд ва то анҷоми вақт имтиёзи ба даст овардаашро нигоҳ дошту пирӯзиро моли худ кард. рақобати дуюм дар марҳилаи нимниҳоӣ вазни то 71 килограмм намояндаи дастаи Душанбе 1 Шеравлиё Исоқов
با یک تک سفید است و رقیبش باشد شهرام انور با یک تک سبز. تلاشو از هر دو جانب شیراولیا ایساقوف حرکت کرد و از نو باز تلاش را ادامه میدهند. البته در نزد پدر گوشتین گرفتن بسیار هم مشکل است، زیرا ببینید اینجا پدر شیراولیا ایساقوف از کنار نشسته با هیجان زیاد نیروسنجی پسرش را پیگیری دارد و پدر شهرام هم در نشست جای ها نشسته است و پهلوی یکی از مخلصان اشدی گوشتنگیری محمدی نورالیف او نیز پیگیری رقابت پسرش است. اینجا آگاهی برای شهرام نشان دادند. اینجا ببینید که بسیار هم خوب استفاده کرد، امکانیتی به میان آورده را شهرام انور و امتیاز بدن را به دست آورد. ادامه آزمایی هر دو موقعیت خوب را اشغال کردند. باز هم شهرام به همان شکل تلاش انجام دادن اصول را دارد. شیراولیا هم پای اجرا کردن اصول ها و کسب امتیاز حرکت کرده ایستاده است. و اینجا ببینید که چگونه از ضد حمله را شیراولیا ایساقوف میخواست ثمرناک استفاده برد. تلاش خوب هم انجام داد ولی کم دیگر مانده بود که صاحب امتیاز گردد. باز هم یک حرکت دیگر از جانب شهرام انور که هرچند نتیجه آور نبود ولی حرکت آخری انجام یافته از جانب او انجام یافت. تلاش نوبتی امتیاز پهلو بها گذاری می شود به حرکت شهرام. یاسین بابوکالونوف و دیگر هم دستگان خود برای ایساقوف شیراولیا مصلحت میدهند که در فرصت های باقی مانده توکل را به کار گیرد و
баҳри касби имтиёзи ҳалол талош кунад. боз ҳам имтиёзи бадан барои Шаҳром нишон медиҳанд. یک دقیقه دیگر در پیش است برای هر دو. و اینجا بسیار هم یک عمل کرده عالی. امتیاز دومی پهلو برای شهرام انور بهاگذاری کرده می شود و او با مرحله نهایی می رود. شیراولی و یوسفوف باشد نشان برنجی را به دست می آورد. بار دیگر توجه میکنیم به نوارهای تکراری که چگونه مبارزه ارزنده را شهرام انور در مقابل شیراولی ایساقوف نشان داد و به فینال راه گرفت. رقابت اولی مرحله نیم نهایی در وزن تا 78 کیلوگرم نماینده شهر و ناحیه‌های تابع مرکز علیشیر سعیدوف و نماینده شهر دوشنبه از دسته دوشنبه 2 عبدالله لایقوف. حرکت از جانب عبدالله در حال اصول اجرا شد. و یک نکته رو باید قید نماییم که علیشیر سعیدوف برادر قهرمان جهانی گشتنگیری اقنظر نظرف است و عبدالله باشد از سلاله لایقوف ها. و اینجا بسیار هم حرکتی عالی، پرتافتی بسیار هم زیبا از جانب عبدالله لایقوف. امکانیت به میان آمده بسیار در سطح عالی انجام یافت و عبدالله لایقوف راهش را به مرحله نهایی هموار کرد. توجه میکنیم به نوارهای تکراری که چگونه حرکت عالی و ضد حمله را عبدالله لایقوف عالی استفاده کرد و رقیب را دوشانه زمین آورد. یک تن از چهره های موفق مهرزاد صوفیوف برنده نشان نقره گرند اسلم دوشنبه در سال 2025 از نزدیک رقابت های پهلوانان جوان را پیگیری دارد. داوران روی گلیم وصل شدند و رقابت دومی مرحله نیم نهایی را در وزن تا 78 کیلوگرم دلشاد زاده علی بک داور درجه بین المللی حکمی میکند. رقابت میان
Қурбонов Абдулло аз дастаи Хатлонду бо варзишгар аз дастаи Душанбе 1 Юсуфҷон Умаров оғоз шуд. талошҳо аз ҳарду ҷониб кӯшиш доранд ки мавқеият пайдо намуда барои анҷом додани усулҳо ҳаракат кунанд. абдулло Қурбонов варзишгаре ки бо яктаки сафед ҳунарнамоӣ дорад. барояш аз ҷониби довар огоҳӣ нишон дода шуд ва атрофи ҳунарнамоӣ ин чеҳра бояд як нуқтаро зикр кунем ки соли 2024 дар чемпионати тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудо миёни ҷавонон ки дар шаҳри бостони хуҷанд доир шуда буд, абдулло ҳунарнамоии арзанда нишон дод ва дар вазни то 73 килограмм тавонист ки ба гирифтани нишони биринҷӣ шарафёб гардад. ҳамакнун ҳунари худро аз намуди гӯштингирӣ санҷида истодааст ва як қадами дигар барояш мондааст ки роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор бикунад. барои абдулло Қурбонов аз ҷониби довар огоҳонида шуд ки яктаки худро дуруст кунад ва баъдан рақобатро идома диҳад. танбеҳ барои абдулло Қурбонов ва рақобатро бозам идома медиҳанд. наздик ба 2 дақиқаи дигар вақт аст. абдулло фишоровариро зиёд мекунад ва инҷо имтиёзи бадан ба ҳаракати ӯ нишон дода мешавад. ҳаракати анҷом додашударо тафтиш карда истоданд ва хулосаи ниҳоиро имтиёзи баданро тасдиқ мекунанд барои абдулло Қурбонов ва рақобат идома меёбад. боз ҳам ҳаяҷон зиёд мешаваду боз ҳам рақобат ҷолиб мегардад, зеро ки баъд аз даст додани имтиёзи бадан Юсуфҷон Умаров мекӯшад ки аз имтиёзи аз даст рафта ҷуброн бикунад.
ҳаракату ҳаракат доранд ва мухлисон ҳам бисёр дастгирӣ мекунанд онҳоро. аз ҳарду ҷониб садои мухлисон ба гӯш мерасад ва барои ҳарду маслиҳат медиҳанд. баҳром суфиёв, саидҷони ҳайдар барои абдулло қурбонов маслиҳат дода истоданд ки фурсатҳои боқимондаро бояд ӯ фаъолона пушти сар кунад, зеро ки агар барояш огоҳии навбатӣ нишон диҳанд ӯ хориҷ мешавад. камтар аз 20 сонияи дигар умаров фишоровариро зиёд карда истодааст. инҷо ҳам абдулло талоши анҷом додани усулро дошт. сонияҳои башумор 3 сонияи дигар ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасад ва абдулло қурбонов дар марҳилаи нимниҳоӣ ғолибиятро ба даст меорад. ҳамин тавр дар марҳилаи ниҳоӣ вазни то 78 килограмм абдулло дар муқобили абдулло қарор гирифт. доварони рӯи гилем иваз шуданд. рақобати аввали марҳилаи нимниҳоиро дар вазни то 86 килограмм довари дараҷаи байналмилалӣ хусрав шошоев ҳакамӣ мекунад ва дар рақобати аввали марҳилаи нимниҳоӣ ниёзбоқӣ боқиев аз дастаи вилояти суғд бо фирдавси баҳодур аз дастаи душанбе 1 рӯбарӯи якдигар қарор гирифтанд ва нерӯсанҷӣ оғоз гардид, чун дар сабқатҳо мушоҳида кардем ки бисёр ҳам ҳунарнамои арзандаро дар муқобили якдигар нишон доданд ва инҷо ниёзбоқи боқиев дарҳол сари зону нишаста пайи анҷом додани усулҳо ҳаракат кард ва бо як ҳаракати олӣ, бо як партофти бисёр ҳам диданӣ соҳиби имтиёзи паҳлӯ гардид ва рақобатро боз идома медиҳанд. фирдавс имтиёзи баданро ба даст овард ва дар идомаи вақт ӯ акнун фишоровариро зиёд мекунад ки муваффақ шавад, вале инҷо ниёзбоқӣ бо як ҳаракати олӣ имтиёзи дуюми паҳлӯро ба даст овард ва пирӯзиро соҳиб шуд ва аввалин шуда ба марҳилаи ниҳоӣ вазни то 86 килограмм роҳ ёфт.
рақобати дуюми марҳилаи нимниҳоӣ вазни то 86 килограмм миёни варзишкар аз дастаи душанбе 1 Раббони Эмомов бо варзишкар аз дастаи душанбе 2 Панчер Муминов. оғоз шуд ки дарҳол Раббонӣ имтиёзи баданро тариқи як пойзанӣ ба даст овард. боз ҳам идомаи нерӯсанҷиро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна ҳунарнамояшон идома меёбаду ки роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор мекунад. имтиёзи паҳлӯ барои Панчер Муминов нишон медиҳанд. ҳаракате ки анҷом дод ва ҳаракате ки анҷом ёфт доварон санҷида мебароянд ва фикр мекунам ки дар ин ҷо имтиёзи бадан буд. рақобат идома меёбад ва тасдиқ карданд ки дар он ҷо барои Панчер имтиёзи паҳлӯ буд ва талошҳо аз ҳарду ҷониб боз ҳам зиёдтар мешавад, зеро ки ҳарду талоши рафтан ба марҳилаи ниҳоиро доранд. вақт зиёд аст, фурсат ҳам ҳарду дар пеш доранд барои боз ҳам натиҷаҳои беҳтару хубтарро ба даст овардан. имтиёзи бадан боз барои Панчер ба даст омад ва андаке лат ҳам бардоштааст. Муминов ва баъд аз чанд лаҳза боз рақобаташон идома меёбад. Раббони Эмомов ишоравариро зиёд мекунад. идомаи талошҳо кӯшиши навбатӣ аз ҷониби Муминов. боз ҳам имтиёзи бадан. огоҳӣ барои Панчер Муминов нишон дода шуд. Раббонӣ ҳам талоши
و دست آوردن امتیازها را دارد. حرکتهایش خوب است ولی به همان نقطه نهایی که میخواهد برسد به همان نرسیده ایستاده است. ادامه قوزموی میان ربان امامов و پنچر مومینов. حرکت ها پایزنی های پای در پای پنچر باز هم تلاشی انجام دادن اصول را دارد. تا انجام وقت 12 ثانیه دیگر در پیش است و ربانی حرکت میکند. همینطور وقت به انجام میرسد. با برتریت امتیازها پنچر مومینов غالبیت را به دست آورد و راهش را به مرحله نهایی هموار کرد. ربانی امامov جای سوم را به دست آورد. به رقابت مرحله نیم نهایی در وزن تا 95 کیلوگرم توجه میکنیم. نماینده دسته ولایت سوخت اردشیر حمزه با ورزشکار از دسته دوشنبه یک اسماعیل برهانov و مرحله نیم نهایی راه یافتند و برای به فینال برآمدن در مقابل یکدیگر مبارزه را آغاز کردند. اردشیر حرکت میکند. کوشش از جانب اسماعیل و بسیار هم احتیاطکارانه رقابت کرده ایستادند در مقابل یکدیگر. اینجا آگاهی به اسماعیل برهانov نشان میدهد. داوری درجه بین المللی خسرو شاشایف.
ҳаракатҳои исмоил бештар ба чашм мерасад. пайи иҷро кардани усулҳо талошҳои ӯ зиёдтар аст. идомаи қозмоӣ то ҳол ҳарду имтиёзеро ба даст наварданд ва талошҳояшон бидуни натиҷа идома дорад. кӯшиш аз ҷониби ардашари ҳамза ва ин навбат ҳам ҳаракати анҷом ёфта имтиёзовар нест ва боз ҳам рақобатро идома медиҳанд. ва инҷо бисёр як ҳаракати олӣ буд аз ҷониби исмоил бурхонов. имтиёзи паҳлӯ ба даст меораду пешсаф мешавад. 1 дақиқаи дигар то анҷоми вақт фурсат боқӣ мондааст. акнун ардашир фишоровариро зиёд мекунад. идома медиҳанд. дар ин ҳолат бояд ардашир танҳо ва танҳо таваккалро пеша кунад, зеро ки вақт бисёр ҳам кам аст ва инҷо танбе барои исмоил бурхонов. 10 сонияи дигар. ва ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасад ва исмоил бурхонов тавонист ки дар марҳилаи нимниҳоӣ ардашари ҳамзаро шикаст бидиҳаду ба финал роҳ ёбад. ардашари ҳамза бошад ба гирифтани ҷойи сеюм дар чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба куштингирӣ байни ҷавонон дар соли 2025 сазовор мегардад. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ки дар ин ҳолат имтиёзи паҳлӯро исмоил ба даст оварду роҳашро ба финал ҳамвор намуд.
رقابت دومی نیمه‌نهایی وزن رقابت دومی مرحله نیم‌نهایی میان نماینده دسته دوشنبه دو ذکریا اودینزاده با یوسف اعظم‌زاده. برای به دست آوردن مقام‌های افتخاری در وزن تا 95 کیلوگرم 11 ورزشکار نامنویس شده بودند و تلاش‌هایشان تا حال ادامه دارد که از این میان یکی به مرحله نهایی می رود و دیگر مقام سوم را به دست می آورد. باز هم نزدیک می شوند. و دست آوردن امتیاز میانی سنگین وزنها ورزشکارانی که وزنشان گران است بسیار هم مشکل است و هرچند ذکریا با یوسف حرکت کرده ایستادند، پای انجام دادن اصول ها تلاش دارند، تا حال امتیازی را به دست نآوردند. کوشش های نوبتی حرکت اعظم‌زاده یوسف و اینجا برای ذکریا هم به خاطر نادرست رقابت کردنش آگاهی نشان داده شد از جانب داور آزمایی و باز هم حرکت های ادامه می‌یابد. از گریبان رقیب بسیار هم خوب و قوی داشته است یوسف اعظم‌زاده و خوب استفاده نمی‌کند فرصتی به میان آمده را. فشارآوری یوسف ادامه می‌یابد. باز هم داور اشاره می‌کند که رقابت را ادامه دهند. ثانیه های پایانی وقت است و تا حال امتیاز را از هر دو جانب کسی به دست آورده است و تا این فرصت تنها اودینزاده ذکریا
آگاهی دارد. و وقتی اساسی آزمایی به انجام رسید. تقریبی رقمی دو در خلاف تداوی. به خاطر غالب را معین کردن 2 دقیقه دیگر وقت ایلوگی معین گردید در رقابت ذکریا با یوسف و تلاش به خاطر به دست آوردن امتیاز طلایی جریان دارد و هر دو حرکت کرده ایستادند که صاحب امتیاز شوند. حرکت از جانب ذکریا دینزاده. و اینجا حرکت ذکریا دینزاده اینجا نشان داده می شود که حرکتش چی بهاگذاری میکنند. پهلو برای ذکریا دینزاده و همین طور غالب می شود و راهش را به مرحله نهایی هموار میکند. اعظمزاده یوسف باشد نشان برنجی را به دست می‌آورد. بار دیگر توجه میکنیم به نوارهای تکراری که چگونه رقابت کردند. امینجان جبارزاده نماینده گرفت و یک تکی سبز بوبویف عبدالله نماینده شهر دوشنبه. رقابت اولی مرحله نیم نهایی در وزن به اضافه 95 کیلوگرم نماینده دسته ولایت سوق امیدجان جبارزاده با نماینده دسته دوشنبه 2 عبدالله بوبویف تلاش‌های هر دو برای راه یافتن به مرحله نهایی است و هر دو تلاش دارند، حرکت کرده ایستادند برای به دست آوردن امتیازها. تمایق آزمایی پایزنی ها فشاروری ها از هر دو جانب دیده می شود.
عبدالله هم تلاشی موفقانه انجام دادن اصول را دارد. بعد از این رقابت آخرین دوران نهایی چمپیونات جمهوری تاجیکستان با کشتیگیری بین جوانان آغاز می‌گردد. بعد از دو رقابت کمفاولی جبارزاده میجان را داور به نوبت میگیرد. برایش آگاهی نشان داده شد. و رقابت را ادامه میدهند. باز هم نزدیک می شوند برای انجام دادن اصول ها. فشاروری از جانب بابویف بیشتر است و اینجا ضد حمله را هم میخواست استفاده کند و داور اشاره کرد که ایستید. رقابت از نو ادامه می‌یابد. آگاهی دوم برای جبارزاده تنبیه است. کمتر از 30 ثانیه دیگر تا انجام وقت این آزمایی باقی مانده است و اگر همین گونه رقابت به انجام رسد از حساب تنبیه داشتن جبارزاده عبدالله بابایف پیروزی را به دست می‌آورد. همین طور وقت به انجام می رسد و عبدالله بابایف غالب می شود. عبدالله به فینال می رود و جبارزاده باشد نشان برنجی را به دست می آورد. رقابت دومی مرحله نیم نهایی را در وزن به اضافه 95 کیلوگرم عزیزی بختیار حکمی می کند و با یک تک سفید نماینده دسته دوشنبه یک مرزاده شاروخ با ورزشکار از دسته خطلان 2 معروف براتوف روبروی یکدیگر
қарор гирифтанд ва барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ талош доранд. кӯшиш аз ҷониби Баротов буд. ва Шорух пай анҷом додани усулҳо ҳаракат карда истодааст. мавқеияти бисёр хуб аст. ҳаракат аз ҷониби Шорух Умарзода. паҳлӯ баҳогузорӣ мешавад. ҳаракати анҷом додаи паҳлавони яктакаш сафед. бори дигар боз ба ҳамон шакл наздик буд ки Шорух усул иҷро кунад. огоҳӣ барои Баротов ҳам нишон дода шуд. кӯшиши навбатӣ аз ҷониби Шорух Умарзода. вақт ҳоло зиёд аст. маъруф ҳам ҳарчанд кӯшиш кард ва аз ҷониби довар ҳам камфаъол буданаш ба инобат гирифта шуду барояш танбеҳ нишон доданд. ва бори дигар Шорух Умарзода инҷо як ҳаракати хуберо анҷом медиҳад ва паҳлӯи дуюмро ба даст овард ки ин ғолибияти ӯро дар марҳилаи нимниҳоӣ таъмин кард. ҳамин тавр Шорух ба марҳилаи ниҳоӣ меравад ва маъруф Баротов бошад. нишони биринҷиро соҳиб мегардад. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна ҳунарнамоӣ анҷом дод. ва акнун тамошобинони гиромӣ рақобатҳои ниҳоӣ оғоз мешавад. аввалин шуда финали вазни то 52 килограмм миёни бонувон намояндаи дастаи хатлонду Сумайя Бобохонова бо варзишгар аз дастаи Душанбе 1 Шарофат Аттоева оғоз мешавад. охирин ниҳоии вазни то 52 килограмм бо яктаки сафед намади хатлонду Сумайя Бобохонова, бо яктаки сабз намади шаҳри Душанбе Шарофат Атоева.
сумая бобохонова бо як таки сафед аст ва шарофат бошад бо як таки сабз. рақобатро оғоз намуданд. озмои ин ҷуфтро довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ шоҳида қаландар ва ҳакамӣ дорад ва шарофат атоева талоши анҷом додани усулро дошт. боз ҳам ҳаракатҳо аз ҷониби атоев аст. идомаи қозмоӣ то ҳол барои ҳарду муяссар нашудааст ки соҳиби имтиёз шаванд. ҳаракати навбатӣ аз ҷониби шарофат буд. ва инҷо бояд фаъоли атоев ва шарофатро байнобат гирад. доварин қозмоӣ бале камфаъоли сумая ва бохоноваро байнобат гирифтанду барояш огоҳӣ нишон доданд. босам шарофат барои анҷом додани ҳалоки беруна талош дорад. кӯшиши навбатӣ аз ҷониби шарофат. паҳлӯ баҳогузорӣ мешавад. боз ҳам бо ҳамон шакл атоева пай анҷом додани усул аст. идомаи қозмоӣ боз ҳам наздик мешаванд. боз ҳам камфаъоли сумаяро довар байнобат гирифту барояш танбеҳ нишон дод ва маълум аст ки бобухонова як варзишкори навкор аст, зеро ки он қадар
таҷриба надорад, нисбат ба Атоева кам таҷрибатар ба ҳисоб меравад. барои Атоева ҳам огоҳӣ нишон доданд ва 20 сонияи дигар то анҷоми вақт боқӣ мондааст ки бо як имтиёзи паҳлӯ ҳамоно шарофат пешсафиро дар ихтиёр дорад. ҳамин тавр вақти қуввозмоӣ ба анҷом мерасад ва Шарофат Атоева бо бартарияти имтиёзи паҳлӯ ғолибиятро ба даст оварду нишони тиллоро моли худ кард. Сумайя Бобохонова бошад, нишони нуқраро ба даст меорад. бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна ҳунарнамоӣ карданду чӣ гуна мубориза доштанд. ҳамакнун тамошобинони гиромӣ ба рақобати ниҳоии вазни то 55 килограмм таваҷҷӯҳ мекунем, ҷое ки Ғоибов Шокер варзишкар аз дастаи хатлонду бо варзишкар аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ Муродзода Муҳиддин рӯбарӯи якдигар қарор гирифтанд ва дар лаҳзаҳои аввали қуввозмоӣ бубинед ки чӣ гуна Шокир Ғоибов як ҳаракати бисёр олиро анҷом дод ва довар паҳлӯ баҳогузорӣ кард ки бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳаракати анҷомдодаи Шокир Ғоибов. бисёр ҳам зидди ҳамларо хуб истифода кард Шокир Ғоибов. рақобатро идома медиҳанд. фишороварӣ аз ҷониби Муродзода зиёд мешавад, зеро ки имтиёзи паҳлӯро аз даст дод ва талош мекунад иштибоҳе ки аз ҷониби ӯ сурат гирифт аз иштибоҳаш ҷуброн дошта бошад, вале чун гуфтем ки соли гузашта ҳам Шокир Ғоибов дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон миёни ҷавонон ба гирифтани нишони тилло даст ёфта буд ва ин ҷо ҳам имконият аст ки соли дуюм ин натиҷаро ба даст биёрад. ҳаракатҳоро идома медиҳанд. Шокир ҳам новобаста аз он ки пешсаф аст. боз ҳам талош дорад ки имтиёз ба даст биёрад ва қабл аз анҷоми вақт
پیروزیро صاحب شود. کوشش‌های نوبتی از هر دو جانب حرکت‌ها دیده می‌شود. هر دو حرکت دارند. محیدین هم حرکت کرده ایستاده است که از امتیازی از دست رفته جبران بکند، ولی تا حال حرکت‌ها و اصول‌هایی که در مقابل غایبوف نشان می‌دهد ثمر نداده است. وقت هم آهسته آهسته کم شده ایستاده است و مرادزاده باید وقتی باقی مانده را ثمرناک استفاده کند، چون که فرصت کم است. او را میباید که در ادامه توکل را به کار گیرد، زیرا که در صورت به انجام رسیدن وقت رقیبش پیروزی را به دست میارد. بیست ثانیه دیگر تا انجام وقت باقی مانده است. همینطور وقتی آزمایی به انجام میرسد و شاکر غایبوف در وزن تو 55 کیلوگرم سال دوم پای هم نشان طلای چمپیونات تاجیکستان را میان جوانان اوید به گشتنگیری به دست میارد و خودش هم اشاره میکند که سال دوم است. این نتیجه را در کارنامه‌اش به قید میگیرد. توجه میکنیم به نوارهای تکراری بار دیگر که از اصول انجام داده خودش ضد حمله را به کار گرفت. شاکر غایبوف و صاحب امتیاز پهلو گردید که تا به آخر وقت امتیازی به دست آورده را نگاه داشت و نشان طلا را مال خود نمود. رقابت مرحله نهایی وزن تو 60 کیلوگرم محمد سلیموف با یک تکی سفید است و رقیبش باشد نظرف خوشدل با یک تکی سبز که هر دو از دسته خطلاندو در مسابقه امروزه اشتراک کردند که توانستند با شکست دادن همه رقیبان تا مرحله نهایی راه یابند و در مقابل یکدیگر چگونه هنرنمایی میکنند و چه نتیجه را به دست میارند ما پیگیر میشویم. و سال گذشته محمد در چمپیونات تاجیکستان
оид ба куштингирӣ байни ҷавонон ба гирифтани нишони тилло даст ёфта буд ва соли дуюм аст ки ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ меёбад. идомаи қозмоӣ, ҳаракатҳои хушдил, ҳарду як зайл гӯштин мегиранд. ҳарду ки аз ҳунарнамоии якдигар, аз он маҳорате ки доранд бохабаранд. Ба ҳамин хотир бисёр ҳам дар ҷараёни қувозмоӣ эҳтиёткорона мубориза бурда истоданд. ва кӯшишову талошо, ҳаракатҳо ҳаст. мавқеияти хуб барои анҷом додани усул. Салимов ҳаракат кард. босам талошҳояшон идома дорад. камфаъоли муҳаммад Салимовро довар ба инобат гирифту барояш огоҳӣ нишон дод. як дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст. хуштил боз ҳам талоши анҷом додани усулро кард ва боз навбати дигар. талошҳоро идома медиҳанд. ҳаракатҳо зиёд мешавад. муҳаммад пай анҷом додани усул дар талош аст. барои хуштил Назаров ҳам огоҳӣ нишон дода шуд. ده сонияи дигар. ҳаракат аз ҷониби муҳаммад Салимов анҷом дода шуду
вақт ҳам ба анҷом расид. ҳамакнун 2 дақиқаи дигар вақти иловагӣ барои муайян кардани ғолиб инҷо муайян гардид ва талошҳо идома меёбад. ҳаракати охирине ки анҷом ёфт санҷида мебароянд доварон ва таваҷҷӯҳ мекунем дар наворҳои такрорӣ ва ишора мешавад ки ҳама аз рӯи қоида аст, онҷо имтиёз ҳам набуд ва рақобатро идома медиҳанд. кӯшиш аз ҷониби Хушдилназаров ва довар ишора мекунад ки рақобат идома ёбад. боз ҳам ҳаракат аз ҷониби паҳлавони яктаги сабз пӯшида анҷом ёфт ва инҷо бисёр ҳам ҳаракати олӣ ва як партофти ҷолиби Муҳаммад Салимов ӯро ғолиб мегардонад ва барандаи нишони тиллои вазни то 60 килограмм дар чемпионати Тоҷикистон мешавад. Хушдилназаров бошад ба гирифтани нишони нуқра даст меёбад. таваҷҷӯҳ мекунем ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна як рақобати олӣ доштанд. рақобати марҳилаи ниҳоии вазни то 65 килограмм вардишгар бо яктаки сафед аз дастаи Душанбе 1 Шукруллои Аҳмадзод бо вардишгаре ки яктаки сабз дорад Назар Холов тавонистанд ки бо шикаст додани ҳамаи рақибон ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбанд ва талошҳои ҳарду барои касби нишони тилло ҷараён дорад. талошҳои Шукрулло Назар Холов ҳам дар талош аст ва инҷо алоки берунаро ҳам мехост ки истифода кунад. инҷо мавқеят аст барои анҷом додани усул.
تو رسیدن به مرحله نهایی هم رقابت‌های مشکل را این جفت پشت سر کردند و موقعیت خوب است اینجا. حرکت از جانب شکرالله احمدزاد و نظرخالف هم از این حالت مشکل خود را بیرون کرده توانست و برای شکرالله آگاهی نشان می‌دهد. داور آزمایی و رقابت ادامه می‌یابد. و اینجا حرکت از جانب نظرخالف. فشارآوری از هر دو جانب. تلاش‌ها باز هم ادامه می‌یابد. هر دو حرکت ها را ادامه می‌دهند. اینجا باز هم موقعیت خوب است برای اجرا کردن اصول ها. و داور اشاره می‌کند که یک تکای خود را درست کنند و رقابتشان ادامه می‌یابد. ثانیه‌های پایانی وقت حرکت‌های پای در همه نظرخالف هم در حالت‌های پایانی لحظه‌های پایانی وقت نتیجه نداد و برای معین کردن غالب 2 دقیقه وقت ایلاوگی اضافه می شود و یک امتیاز بدن یا اینکه امتیاز پهلو هر یک امتیازی که به دست می آید غالب را معین می کند. برای نظرخالف هم آگاهی نشان داده شد و حرکت های شکرالله احمدزاد در وقت ایلاوگی بسیار هم زیاد شد، چون میبینیم پای هم برای کسب امتیاز تلاش دارد و اصول ها انجام میدهد. باز هم نزدیک می شوند.
ва инҷо мавқеияти хуб аст барои анҷом додани усул ва ҳаракати Назархолов. имтиёзи бадан. фикр мекунам ки барои Назархолов бояд инҷо нишон дода шавад, вале доварон боз ҳам хубтару беҳтар медонанд ҳолати охирини ба миён омадаро. бори дигар тафтиш мекунанд ки онҷо имтиёз буд барои Назархолов ё ин ки рақобат идома меёбад. имтиёзи бадан барои Назархолов нишон дода мешавад ва пирӯзӣ насибаш мешавад. ҳамин тавр Назархолов аз дастаи хатлонду барандаи нишони тиллои чемпионати Тоҷикистон миёни ҷавонон дар соли 2025 мешавад ва Шукруллои Аҳмадзод бошад нишони нуқраро ба даст меорад. рақобати ниҳоии вазни то 71 килограмм намояндаи дастаи хатлонду Абдуллои Ориф бо намояндаи дастаи хатлон 1 Шаҳроми Анвар муборизаро барои ба даст овардани нишони тилло оғоз намуданд, чун дар боло ҳам қайд кардем ки Абдуллои Ориф яктан аз чеҳраҳои муваффақе буд ки дар мусобиқоти байналмилалии ҷоми раиси шаҳри Душанбе соли 2023 то марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфта буд ва бинобар осеб бардоштанаш 2 сол аз майдонҳои гӯштингирӣ канор рафта буд ва инҷо ҳаракати бисёр ҳам оли Абдуллои Ориф дар фурсатҳои кӯтоҳ ки бо имтиёзи комили ҳалол ғолибиятро дар муқобили Шаҳроми Анвар ба даст меораду барандаи нишони тилло мешавад. баъд аз дурӣ аз майдон ба муддати 2 сол дар аввалин иштирокаш дар чемпионати Тоҷикистон миёни ҷавонон Абдуллои Ориф тавонист ки با گرفتن نشانی تیلو دست یابد. توجه میکنیم به نوارهای تکراری بار دیگر که چگونه حرکتی عالی را عبدالله عارف استفاده کرد و رقیب را دوشانه زمین آورد. رقابت نهایی وزنی تو 78 کیلوگرم ورزشکار دسته دوشنبه یک عبدالله لایقов با عبدالله قربانов از دسته خطلان 2. عبدالله در مقابل عبدالله و نوبسته از پیروزی نشان طلا نصیب عبدالله می شود که اینجا
насабҳои якдигар фарқ мекунанд ва ҳунарнамои ҳар дуро мо дар чунин майдонҳои гӯштингирӣ зиёд дидаем ва чӣ гуна ҳунарнамоӣ мекунанду ки барандаи нишони тилло мешавад, мо пайгир мешавем. барои Абдулло Қурбонов огоҳӣ нишон дода мешавад ва рақобат боз ҳам идома меёбад. инҷо барои анҷом додани усул Қурбонов дар ҳаракат буд. мавқеияти хуб аст барои анҷом додани усулҳо. Лоиқов ҳаракат мекунад. фишороварӣ боз ҳам зиёд мешавад. мавқеияти хуб барои иҷроиши усулҳо. лоиқов боз ҳам ҳаракат кард. кӯшишҳои навбатӣ, ҳаракатҳои Абдулло Лоиқовро довар ҳам ба инобат гирифт. барои Қурбонов танбеҳ нишон доданд. ҳаракатҳо идома меёбад ва кӯшишҳои Абдулло Лоиқов боз ҳам зиёд мешавад. имконият барои иҷро кардани усул. Лоиқов талош мекунад. ва фикр мекунам ки дар ин ҷо чизе нест, на барои Қурбонов, на барои Лоиқов. вале боз ҳам тафтиш карда шуда истодааст аз ҷониби видеодоварон. ва интизор мешавем нуқтаи ниҳоӣ ва хулосаи охирини доварро. ҳамин тавр рақобат идома меёбад ва чун гуфтем ки онҷо бояд барои касе имтиёз нишон дода нашавад ва талошҳоро идома медиҳанд. боз ҳам наздик мешаванд ва ҳаракати навбатӣ аз ҷониби Абдулло Лоиқов боз ҳам ба ҳамон шакл ва ин навбат боз чӣ хулоса мекунанд доварон?
باز هم انتظار میشویم، زیرا که تا حال چیزی بهاگذاری کرده نشده است. پهلو بهاگذاری کردند برای عبدالله. کمتر از 30 ثانیه دیگر تا انجام وقت باقی مانده است و پیشرفتی بر جانب قربانوف. عبدالله لایقوف فشارآوری را زیاد میکند و در فرصت‌های پایانی وقت چی نتیجه به بار می‌آید؟ 4 ثانیه دیگر باقی مانده است و همینطور با برتریت امتیازی پهلو عبدالله قربانوف غالبیت را به دست می‌آورد. همینطور عبدالله قربانوف، چون گفتیم که با برتریت امتیازی پهلو غالب می شود و قهرمان تاجیکستان میانی جوانان آید به کشتیگیری میانی جوانان می گردد. عبدالله لایقوف باشد نشان نقره را مال خود می کند. مکنون رقابت نهایی وزن تا 86 کیلوگرم میانی نماینده در سه ولایت سوخت نیاز باقی با ورزشکار از دسته دوشنبه 2 پنچر مومینوف آغاز یافت. نیروسنجی را در این رقابت داور درجه بین المللی خسروشاه شایف حکمی دارد برای نیازباقی باقیوف. امتیازی بدن نشان دادند و تلاش را ادامه میدهند. باز هم و اینجا حرکت از جانب نیازباقی باقیوف انجام داده شد. تلاش های نوبتی پنچر هم پای انجام دادن اصول ها و کسب امتیازات تلاش دارد. امتیازی پهلو برای نیازباقی باقیوف نشان داد داور و بار دیگر
ҳолати ба миён омадаро санҷида мебароянд ки дар он ҷо имтиёзи паҳлӯ буд ё ин ки имтиёзи бадан. имтиёзи баҳогузорӣ гардида бекор карда мешавад ва рақобат идома меёбад. боз ҳам мавқеият барои анҷом додани усул аз ҷониби Ниёзбоқӣ Боқиев. Паншир ҳам талош дорад ва фишороварӣ аз ҳарду ҷониб дида мешавад. ва бубинед ки инҷо Муминов чӣ гуна ҳаракат дошт ва боз ҳам видеодоваронро мунтазир мешавем ки атрофи ин ҳаракат чӣ хулосабарорӣ мекунанд. имтиёзи бадан барои Панчер Муминов нишон доданд. акнун ҳарду имтиёзи бадан доранд ва рақобат боз ҳам идома меёбад. то анҷоми вақт ҳоло фурсат ҳаст. кӯшиши навбатӣ аз ҷониби Панчер Муминов буд ки зидди ҳамларо бисёр ҳам хуб истифода кард ва имтиёзи паҳлӯро ба даст овард. бори дигар ҳаракат аз ҷониби Панчер Муминов. Ниёзбоқӣ Боқиев ҳам паи анҷом додани усулҳо ва касби имтиёз дар талош аст. то анҷоми вақт 1 дақиқаи дигар боқӣ мондааст ва Ниёзбоқӣ Боқиев ҳамоно паи касби имтиёз ва ҷуброн кардан аз имтиёзҳои аз даст рафта дар талош аст. камтар аз 20 сонияи дигар Панчеро мебояд ки ин пештафиро идома диҳад, нигоҳ дорад ва ғолиб шавад. огоҳӣ барои Панчер ва ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасад. ҳамин тавр Панчер Муминов барандаи нишони тиллои қаҳрамонии Тоҷикистон миёни ҷавонон оид ба куштингирӣ миёни ҷавонон гардид. Ниёзбоқӣ Боқиев бошад нишони нуқраро ба гардан меовизад.
таваҷҷӯҳ мекунем бори дигар ба наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна ҳунарнамоиро дар муқобили якдигар нишон доданд. рӯфури ниҳоии вазни то 95 килограмм миёни мардон бо яктаки сафед исмоил бурҳонов намояндаи шаҳри душанбе бо яктаки сабз зикриё одиназода намояндаи шаҳри душанбе. рақобат барои ба даст овардани нишони тилло дар вазни то 95 килограмм ду варзишгари дастаи душанбе, яке аз дастаи душанбе 1, дигаре аз дастаи душанбе 2, исмоил бурҳонов бо зикриё одиназода тавонистанд ки бо шикаст додани ҳамаи рақибон ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбанд ва барои касби нишони тилло ва унвони чемпиони тоҷикистон дар соли 2025 оид ба куштингирӣ миёни ҷавонон бо ҳам мубориза бурда истоданд. ҳарду талош доранд. кӯшишҳо аз ҳарду ҷониб дида мешавад. фишороварӣ ҳам зиёд аст ва танҳо инҷо эҷроиши усулҳо лозим меояд ки бояд аз ҳарду ҷониб сурат гирад то ки касби имтиёз дошта бошанд. талошҳои навбатӣ. волейбол ва ҷоизадорони вазнҳои 55 килограмм, 60 килограмм ва вазнҳои баъдӣ барои гирифтани иному тӯҳфаҳои мусобиқоти имрӯза камфаъоли исмоил бурҳоновро довар ба инобат гирифт ва барояш огоҳӣ нишон дода шуд. идома меёбад нерӯсанҷӣ ва бурҳонов талошҳоро зиёдтар мекунад. зикриё ҳам ҳаракат дорад ва ӯ низ барои рақиб фишор оварда истодааст, то ки имкониятеро пайдо созад ва соҳиби имтиёз шавад. боз ҳам ҳаракатҳо бидуни натиҷа ва
боз ҳам аз нав талошҳоро идома медиҳанд. بعد از این بخوری نهایی با اضافه 95 کیلوگرم تیاری بیننده عبدالله камтар аз 30 сонияи дигар то анҷоми вақт боқӣ мондааст ва дар сурати ба анҷом расидани вақт бо ҳамин гуна рақобате ки доранд бидуни натиҷа барои ғолибро муайян карданд. 2 дақиқаи дигар вақти иловагӣ изофа мешавад ва ғолиб дар вақти иловагӣ муайян мегардад. талошҳо барои имтиёзи тиллоӣ аст. 2 дақиқа вақти иловагӣ муайян гардид. инҷо огоҳӣ барои зикриё одиназода нишон дода мешавад. дар сурати ба даст овардани як имтиёзи бадан ки барои касе муяссар шавад ғолиб муайян мегардад. кӯшиш аз ҷониби исмоил бурҳонов лекин аз ин ҳам дида бояд ҳаракат хубтару беҳтар анҷом ёбад. мавқеият ҳаст барои иҷро кардани усулҳо. зикриё талош мекунад ва довари нерӯсанҷӣ доварони кунҷиро назди худ даъват месозад ва атрофи огоҳии дуюм шояд ки кор гиранд. довари марказ бо сардовари мусобиқа машварат дорад атрофи хулосаи ниҳоӣ баровардан ва ҳунарнамоие ки ин ду чеҳра дар марҳилаи ниҳоӣ доштанду ҳаракатҳое ки анҷом доданд машварат карданд ва хулосаи ниҳоии довар ин
камфаолии Бурхонов Исмоилро ба инобат гирифтанду барои ӯ низ огоҳӣ нишон доданд. камтар аз 30 сонияи дигар то анҷоми вақт, дар сурати ба анҷом расидани вақт бо ҳамин натиҷа Зикриё Одиназода ғолиб мешавад ба хотири огоҳии охиринро барои рақиб нишон додан. барои Зикриё ҳам танбеҳ нишон доданд ва ин ғолибияти Исмоил Бурхонов аст. ҳамин тавр ғолиб тариқи танбеҳ муайян гардид. исмоил Бурхонов барандаи нишони тилло ва Зикриё Одиназода бошад барандаи нишони нуқраи чемпионати Тоҷикистон оид ба куштингирӣ байни ҷавонон гардиданд. амакнун рақобати охирин дар чемпионати Тоҷикистон оид ба куштингирӣ байни ҷавонон дар соли 2025 нерӯсанҷии вазни ба изофаи 95 килограмм миёни Абдулло Бобоев ва инҷо қабл аз он ки мо муаррифиро ба анҷом расонем дар фурсатҳои аввали вақт Шоҳрух Умарзода тавонист ки имтиёзи паҳлӯро ба даст биёрад ва ду варзишгар, яке аз дастаи Душанбе 1 ва дигаре аз дастаи Душанбе 2 дар ин вазн тавонистанд ки ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбанд. Абдулло Бобоев бо яктаки сафед аст ва Шоҳрух Умаров бошад бо яктаки сабз. Шоҳрух Умарзода зери роҳнамоии мураббии варзидаи ҷумҳурии Тоҷикистон Ризқиддин Раҷабов тамрин мекунад ва имрӯз бо ҳунарнамоии ҷолибаш тавонист ки то марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбад ва ҳамакнун пешсафиро дар ихтиёр гирифтааст дар марҳилаи ниҳоӣ ва наздик аст ки унвони қаҳрамониро дар чемпионати Тоҷикистон миёни ҷавонон оид ба куштингирӣ моли худ кунад ва интизор мешавем ки то анҷоми вақт боз чӣ натиҷа ва чӣ ҳунарнамоиро ин ду паҳлавони муваффақи ин вазн нишон медиҳанд. албатта миёни сангин вазнҳо теъдоди иштирокчиён хело кам буд ки 8 нафарро ташкил медод ва новбаста аз он ки иштирокчиён кам буданд рақобатҳо бисёр ҳам ҷолиб сурат гирифт дар ин вазн. ва боз ҳам Шоҳрух талош мекунад. ва бисёр ҳам талоши хуб дошт. ва имтиёзи баданро Дилшодзода Алибек барои Умарзода нишон дод. боз ҳам мавқеят барои иҷро кардани усулҳо ва касби имтиёз.
камфаули Абдулло Бобоевро ба инобат гирифт довар ва барояш огоҳӣ нишон доданд. دقیقه آخری قوزموی شاهروخ همانو پیش صف است. و عمرزاده تلاش دارد که وقت به انجام رسد و به خاطر کاهش دادن وقت حرکت کرده شده است، زیرا که با یک امتیاز پهلو و یک امتیاز بدن او پیش صف است و همینطور وقت به انجام میرسد و او غالبیت را به دست میآورد. همینطور شاهروخ عمرزاده برنده نشانی طلای وزنی به اضافه 95 کیلوگرم گردید و عبدالله بابویف باشد نشانی نقره را مال خود نمود. توجه میکنیم به نوارهای تکراری از جریان رقابتی این جفت و گزارش ما از رفتی برگزارشوی چمپیونات جمهوری تاجیکستان اوید به گشتینگیری بین جوانان در سال 2025 به انجام میرسد. با شما بودم تا این لحظه ها. من ساربان مانولوزاده. خیر، تنسیت و خانه آباد باشه.